Now we are welcoming the international referee, the referee in Tatami 1 from Saudi Arabia, Mansour Digri. The referee in Tatami 2 from Kazakhstan, Roza Muhammadiyeva. Lainnya, dalam yang menguasai manusia dalam berlaku, itu kalau judogi sebagai ahli Kristo, jalur di Isoko. Batu kalau judogi kabut ahli Kristo, jalur di Sherota. Dan itu, kalau judogi sebagai ahli Kristo, Kristo di Pio. Batu kalau Judo Pablo Azmi Uzbekistan, Bobur Kuchkar. Basu Pablo Azmi Uzbekistan, Muhammad Said. салому дуруд ва ҳаҷиме дӯстдорони гӯштини ҷудо ва нафароне ки пайгирӣ мекунанд телевизиони варзишро мустақиман гузориши мост аз макони баргузории ҷоми осиё оид ба ҷудо ки миёни наврасон рӯзи дуюм аст акнун ҷараён дорад. рақобатҳо дар вазни то 73 ва то 81 кило оғоз шуданд барои рӯзи дуюм. нерусанҷиҳои муқаддамотӣ ва
чунон мебинем ду тан аз паҳлавонон дар вазни то 81 кило дар ин гилеме ки мавриди назар аст ба зурозмоӣ омаданд. Аниқтараш аз Узбекистон варзишгар Кучкаров Бобур ва рақиби ӯ аз кишвари мо аст Муҳаммад Саидов бо ҷудогии Кабуд. ҳоло ҳаракати ӯ аз алуки беруна ду маротиба иқдоми ҳамин усулро иҷро карданро гирифт. вале ҳоло боз ҳам лаҳзаи муносибро интизор мешаванд. партофте намебинем. хуб, нисбатан камфаолтар шуданд ва ҳоло шидо барои паҳлавони мо. рақиб бо имтиёзи вазари пешсаф аст. идомаи рақобат акнун боз ҳам Бобур Кучкаров ҳамлаи навбатии худро ба кор бурд. дар ҳолати кор дар замин рақобатро идома дода истодааст. тобиш дод ва сеякоми ҳам сонияшуморӣ мешавад. бисёр мавқеи устуворро дорад ва Муҳаммад Саидов аз ин вазъият худро ҳоло берун сохт. вале як юко дар ҷайб зад. 5 сония лозим меояд барои ин имтиёз дар сеякоми. довар рақобатро манъ кард. Мате идомаи нерӯсанҷӣ аз ҳолати росто. Наврӯз Каримзод ҳоло ба варзишгари мо маслиҳат медиҳад. қаҳрамони ҷаҳони кураши қазоқӣ Наврӯз Каримзод. ҳаракати навбатӣ аз ҷониби боз ҳам варзишгари ӯзбекистонӣ. таърихи усули сари китф ин амалкардро ба кор бурд. боз ҳам дар партер корро идома медиҳад ва ин дафъа ҳам аз сеякоми барояш хуб меофтад ва мавқеият ин навбат хеле устувор аст. боз ҳам чанд сонияи дигар ва тамом. ҳамагӣ 10 сония лозим меомад барои рақобатро қабл аз муҳлат ҷанбаст бахшидан дар сеякоми. чун як вазари дошт, барои як вазари дигар 10 сония лозим меомад. акнун рақобатро идома медиҳад Бобур Кучкаров. Бобур Кучкаров дар нерӯсанҷии навбатӣ бо Абубакр Абдуҷалилзода ба зурозмоӣ мебарояд. ҳоло даври дуюми нерӯсанҷиҳо баъд аз чанд лаҳза мешаванд. бояд гуфт ки дар вазни то 81 кило 23 варзишгар номнавис шуданд дар ин сабқатгоҳ ва зиёда аз 300 нафар иштирокчӣ ба қайд гирифта шуданд дар ҷоми осиёи наврасон. фардо ва пасфардо дар ҳамин толор боз мусобиқаи ҷоми осиё дар доираи нерӯсанҷиҳои ҷавонон шурӯъ мешаванд. яъне ҷараён мегирад ва идомаи ин мусобиқа миёни ҷавонон хоҳад буд. хуб, акнун ду тани дигар паҳлавонон дар ҳамин вазн рӯи гилем зурозмоӣ доранд. Токабеков Рамазан аз қирғизистон аст. рақиби ӯ Абдилхай Шермуротов аз Узбекистон. ҷудогии кабуд дорад варзишгари қирғизистонӣ. ин нерӯсанҷиҳои аввал аст. ҳоло кумиката ва ё талош барои мавқеият барои ҳарду ҳам шидо аз ҷониби довар наздики 1 дақиқа нерӯсанҷиашон бидуни усул анҷом ёфт.
хуб Токобеков ва Шермуротов рақобаташон дар давраи аввал ҳоло идома меёбад. чуне гуфтем бидуни усул танҳо дар мавқеият ҳаракат барои партофт карданро доштанд, аммо худи усулҳоем ки амалкардҳо дида намешуд. Ва акнун ин дафъа тариқи усули сари китф зуд кор кард варзишгари қирғизистонӣ бо сурати махсус. акнун дар партофти аввал корро шурӯъ кард. ин дафъа бошад якам ҳам рақиб дуртар буд ва ҳам ҷараёни кор сусттар. аз ин лиҳоз ҳоло боз ҳам нерӯсанҷӣ аз маркази майдон идома меёбад. ва имрӯз дар доираи вазнҳои то 73 то 81 то 90 ва ҷамъи 90 килои мардҳо, яъне бачаҳо, зурозмоиҳо роҳандозӣ гардиданд ва ҳамзамон дар вазнҳои то 57 инчунин то 63 ва дар вазни то 70 ҷамъи 70 килои бонувон ҳам рақобатҳоро шоҳид хоҳем гашт. дигар бора барои мавқеият талош меварзанд. ҳаракати Токобеков нишон дод чӣ усулро анҷом доданаш ро, вале дар идома усули ба воситаи худро ба кор бурд. Шермуротов акнун ба ҳамла омад. баъд аз ҳаракати рақиб худ тасмим гирифт ки усулро анҷом бидиҳад ва рақибро аз по афтонид. ҳоло билохира як имтиёз гирифт ва имтиёзро мебинем дар ин набард. ҳарду ҳам аз як тарзи қапиш гирифтанд, вале учиматаро ба кор мебарад Токобеков. ин усул ба кор нарафт ва дар идома боз барои тамои наги талош варзид. усули ба воситаи худ ин дафъа ҳам бесамар анҷом ёфт. боз мавқеият ва ҳаракати варзишгари ӯзбекистонӣ ин навбат ба назар расид барои партофт кардани рақиб. усули ҳаллуки дарунаро корбарӣ кард. ҳолати қабли бозбинӣ мегардад. издиҳоми зиёди мухлисон ва дилбохтагони ҷудо дар тӯлори баргузории мусобиқа дида мешавад ва воқеан иди бо шукӯҳи ҷудо дар душанбешаҳр дар майдони аниқтараш дар варзишгоҳи қасри теннис ва варзишгоҳи обӣ тараннум дорад. хуб, инҷо албатта коргардон низ ба мо нишон дод чӣ ҳолу ҳаво дорад майдони баргузорӣ ва воқеан ҳам бо шукӯҳи хеле олӣ
ҷудӯҳи бегонаро мебинем дар тӯлои баргузории ин мусобиқа. идомаи рақобат аз пуштаги ребон бисёр қавӣ дошт Шермуротов. аз ин лиҳоз рақиб ҳам бар зидди ин амал кард дар кумиката мавқеияти хубе дарёфт накард. таваккаломез ворид шуд барои анҷом додани усул, вале он ҳаракат бенатиҷа. хуш, набард анҷом ёфт ва Шермуротов Абдулҳай ба даври дигар меравад. дар даври дигар бо Исломиддин Икромов варзишгари мо ба татами мебарояд. جودوکار بزرگی سفیر تجربه تاجیکستان صبور سلیزاده و جودوکار بزرگی کبود تجربه تاجیکستان بادجان رجزاده. ҳамакнун рақобатҳо идома меёбанд дар даври аввали нерӯсанҷиҳо. ду тан аз паҳлавонони мо барои роҳ ёфтан ба даври дигар андари майдони рақобат шуданд. Сабур Садирзода бо ҷудогии сафед ва рақиби ӯ бо ҷудогии кабуд Одилҷон Раҷабзода, ҳарду аз Тоҷикистон. ғолиби ҷуфт бо паҳлавони ӯзбекистонӣ Амирхон Собиров дар даври дигар нерӯсанҷӣ мекунад. Сабур Садирзода барои созмондани ҳолати техникӣ дар замин кӯшиш кард. зуд бартараф шуд ин ҳамла. аз ҳар тараф по пеш бурд Раҷабзода, вале корро хубтар роҳандозӣ кард Садирзода. боз ҳам кӯшиш барои лад додани даст аз ҷониби ӯ. Боюков пешсаф мешавад дар ин набард ва акнун барои Раҷабзода бояд ин имтиёзи рақиб ангеза бошад ва корро зиёд кунад. вале баръакс Садирзода ҳоло ҷараён мегирад дар ҳаракатҳо ва барои ҳамлаи дигар корро ба харҷ дод ба воситаи худ аз замин, яъне ҳаво дод рақибро як паҳлу ва баъдан боз як усули дигарро ҳам ба кор бурд, муваффақ нашуд. хуб, боз ҳам мавқеияти Садирзода ва пойзании ӯ барои халалдор намудани мувозинати рақиб. Одилҷон Раҷабзода сирф ба дифо пайваста аст.
пойзани аз канор ва муозинатро якам халалдор намуд, ҳаракатро ва ҷараёнро зиёд мекунад. ҳало ки дохила аз ҷониби раҷабзода идомаи кор боз ҳам аз корбарии Садирзода нишон, яъне мушоҳида мекунем ҷилави корро ба қавле дар даст дорад дар ин набард. Одилҷон Раҷабзода ҳоло нафас мебарорад ва омодагӣ мебинад барои ҳаракати навбатӣ ва барои ҳамлаи навбатӣ. Зиёд бонувон омаданд барои тамошо ва албатта ин дарак медиҳад ки дар кишвари мо паҳлавониро на танҳо мардҳо балки бонувон низ меписанданд. Ва дирӯз ду бону ба гирифтани нишони биринҷӣ ва нуқра ба мушарраф гардид аз кишвари мо ва ҳамзамон Мадина Қурбонзода бону паҳлавони номошнои мо ин навбат дар сабқатгоҳи хонагӣ дар ҷоми Осиё нишони тиллоро аз худ кард. имсол хеле дастовардҳои шоиста дорад варзишгари мо Қурбонзода. аввалин нафаре шуд, аввалин бону паҳлавоне шуд ки аз Тоҷикистон, яъне дар таърихи ҷудои меҳан ба гирифтани нишони гранд-слам даст ёфт ва ҳамзамон дигар натоиҷи дигар ҳам аз мусобиқоти муҳташами ҷаҳонию қоравӣ назаррас буд воқеан. Ва беҳтарин варзишгар бонуи сол ҳам эътироф мегардад арзанда аст, чун сол ҳам дар сарҳади интиҳо аст. ҳамакнун якуним моҳи дигар то охири сол. Хуб дӯстони азиз, мо боз ҳам таваҷҷӯҳ меандозем ба ҳамин рақобат бисёр шадид меравад. Нерусанҷӣ Раҷабзода ҳам хеле кӯшиш кард, вале як имтиёзро Садирзода сабур маҳфуз донист ва то лаҳзаҳои охир, то сонияҳои охир ин натиҷаро яъне аз даст надод. ин имтиёзро ба рақиб ҳам имкон надод ки имтиёз бигирад ва муваффақ гардид. роҳ ба даври дигар мегирад ки он ҷо бо варзишгари ӯзбекистонӣ Амирхон Собиров андари майдони рақобат мешавад баъд аз чанде. наврои такрориро биёед бо ҳам бибинем. боз ҳам аз зовияҳои наздик ва ба таври суст карда шуда ҳар ҷузъиёти ҳаракату корбарии варзишгарон намоён мешавад. акнун боз ҳам ду паҳлавон аз кишвари мо рӯи гилем. яке ҷомаҳмад Абдуллоҷонӣ, аниқтараш Абдуллоҷони Ҷомаҳмад ва дарҳол ба ҳамла пайваст рақиби ӯ Рошид Нематов. Рошид Нематов боз ҳам барои ҳаракати навбатӣ омодагӣ мебинад. пушти пои худро пеш гузошт ва аз дигар самт ҳаракатро ба кор бурд. партофти ба воситаи худро барои анҷом доданаш наздик буд. Абдуллоҷони Ҷомаҳмад юко дорад. ин ҳам дар баҳамоии аввал буд ва партофти навбатӣ Мавсуф. боз як имтиёзи дигар ба қайд гирифта мешавад, вале ин дафъа кор барои Рошид Нематов хубтар ва дурахшонтар аст.
рошид нематов хуб кӯшиш кард барои зидди ҳамла, вале наздик буд барои муваффақ шудан. имтиёз ҳам бекор гардид, чун онҷо вазари ва кулӣ дида намешуд. вале хуб буд кораш. ин дафъа акну боз ҳам ҳаракат пеш овард ва ин навбат муваффақ шуд дар партофташ. аз зовияи мо он қадар намоён набуд ки ду шона замин зад ё ин ки ҳамин вазари буд. ҷуброн мекунад имтиёзро ва пеш мегузарад аз рақиб нематов. акнун барои партофти навбатӣ ҳаллуки навбатӣ омодагӣ мебинад абдуллоҷони ҷомаҳмад. хеле моҳияти устувор дошт, ҳолат ҳам муносиб буд, лек боз ҳам хост қавитар он усулро нигоҳ дошта бошад ва баъдан партоф кунад. вале бояд ки аксар вақт ҳаракатро якам тезтар ба кор овард. ой боз як партофти дигар, ин дафъа юко. рошид нематов аз ҳамин усул зиёд кор гирифт. сеюм бор аст ки ҳаракат мекунад. аввалин ҳаракаташ аз ин усул наздик ба имтиёз буд ва баъдан ду бори дигар кӯшишро хубтар ба харҷ дод ва имтиёз ба даст овард. ҳоло имтиёзи юко рошид нематовро дар табло намебинем, дар ҳоле ки довар ҳам ишора ба юко дошт. хуб машварати доварон. хуб имтиёз дида мешавад. рошид нематов имтиёзи юкое ки дошт ба огузорӣ кардам ва баъдан боз ҳам пас гирифта шуд. акнун аз зовияи дуртаре ки мо мушоҳида кардем вонамуд шуд барои яъне имтиёз наздикӣ дошт, вале видеодоварон ба кори худ аҳамият доданд ва он ҳаракатро аз зовияҳои наздик диданд ки он ҷо юко набудааст ва варзишгар ба қисмати пеш рафтидааст. хуб ба ҳар сурат пешсаф аст рошид нематов. абдуллоҷони ҷомаҳмад ҳаракат пеш овард, вале боз ҳам рақиб пешсафӣ мекунад. акнун бисёр имконияти кам буд барои асаякоми. дарҳол топ хурд пушти рақиб мавқеъ гирифт то ин ки ҳамла ва ин ҳаракатҳо бекор карда шаванд ва боз ҳам рақобат аз ҳолати росто давом биёбад. ҳарду остин бармезананд, наздики ҳам меоянд. абдуллоҷони ҷомаҳмад ҳаракат пеш овард барое ки ақибнишин аст. нематов фосиларо нигоҳ дошт ва хуб назорат бурд. ҳамлаи рақибро ҳам тавонист ки бекор кунад. агар як вазаре бигирад абдуллоҷони ҷомаҳмад, пас рақобат насиби ӯ мегардад, яъне пирӯзӣ насиби ӯ мегардад. боз ҳам аз боло гирифт ва ин навбат шидо барои рошид нематов. як бори дигар аз майдон берун шуд. варзишгар бо хилъати кап буд.
5 соние як бор дигар агар барояд кор нуқта меёбад ва оҳо агар ҳаракатро бештар мебурд кор ранги дигар мегирифт. абдуллоҷони ҷо маҳмад хеле кӯшиш кард дар лаҳзаҳои охир, вале рақиб имтиёзаш гаронтар буд. аз ин лиҳоз он имтиёз барояш муваффақият овард ва якам таваккал ҳам кард. агар мартибаи сеюм аз майдон бидуни амалкард берун мешуд, пас хадисоки маки яъне шикои сеюм. лаҳзаҳои такрориро боз ҳам мутаваҷҷеҳ мешавем. ҳамкорони мо тамин месозанд ҳамин гуна лаҳзаҳои наздиктарро ва мо боз ҳам аз ҳамон имтиёзҳое ки дида шуд аз наздиктар мебинем ва албатта лаззати дигар ҳам доранд наворҳои суст карда шуда. хуб, рақобати навбатӣ акнун миёни паҳлавонон, яке аз Тоҷикистон, дигаре аз Узбекистон шурӯъ мешавад. ҳаётбек нурқулов варзишгар бо ҷудогии сафед аз Узбекистон аст. Садам Мисаков бошад намоядаи кишвари мо бо ҷудогии кабуд. шидо барои рақиб ва идомаи нерӯсанҷӣ. хуб, ба ҳамои навбатӣ ва ҳаракатҳои Садам Мисаков акнун мавқеиятро устувор мекунад барои дар партер кор кардан омодагӣ дид Нурқулов, вале ҳолати техникӣ дар заминро надидем. ҳаракатҳо боз ҳам аз мавқеияти росто давом меёбанд. Баҳарду Шидо ҳаракатро зиёдтар месозад варзишгари мо. боз ҳам ҳаракат дарихи усули сари китф дида шуд аз ҷониби Нурқулов. пай дар пай чунин амалкардро иҷро кард то ин ки рақибро замин биёрад, вале Мисаков дар ҳолати хуби дифоъ қарор дошт. ин ҳамлаи рақиб бидуни натиҷа интиҳо ёфт. беш аз 1 дақиқа боқӣ мемонад ва Шидо барои варзишгари мо ҳарду ду тои муҷозот доранд. ин
дафа акнун боз ҳам аз ҳамун усулкорбарӣ мекунад варзишгари ӯзбекистонӣ ва амалкардаш самара медиҳад. тариқи сари китф замин овард ва имтиёзи юкоро ба даст гирифт. давоми кор имтиёзи юко ба даст овард. идомаи ҳамла аз ҷониби варзишгари мо буд, вале кор он қадар равшан набуд. боз ҳам ҳаракати мисаков барои ҷуброни имтиёз. ҳаракат барои асакоми ва нурқулов ин навбат мавқеияти устувор дошт ва муваффақ ҳам мегардад. хуб, тамом вақт интиҳо ёфт ва сонияҳои асакоми ҳам то ба 20 расиданд. акнун ҳаётбек нурқулов бо варзишгари мо акрам акрамов дар даври дигар зӯрозмоӣ мекунад. ҷуфти навбатӣ дар рақобати марҳилаи аввали вазни то 81 кило. ин рақобатро мебинем, як нерӯсанҷии дигар мебинем ва баъдан мегузарем ба вазни дигар. даври аввали рақобатҳо ду нерӯсанҷии дигарро доранд дар вазни то 81 кило. ҳоло бошад акмал атакулов аз ӯзбекистон бо варзишгари мо билол хушвақтов нерӯсанҷӣ доранд. хуб, як дақиқа паси сар мешавад аз оғози ин набард. ба ҳамои навбатӣ мавқеияти устувори хушвақтов пеш меравад, фишор медиҳад. аз ҳалоки дохила пои худро печиш дод ба пои рақиб. кор омад накард. акнун рақиб барои замин овардан кӯшиш кард. идомаи кор дар вазъияти техникӣ дар замин. ҳолати партери дер давом накард. хуб, пардов ба устаи худ иҷро мегардад, аммо наздик буд. билол хушвақтов наздик буд барои имтиёз ба даст овардан. атақулов
ورزشکاری ما اولین شده نزدیک شد به رقیب در کومیکاتا. لحظه می جوید بیلال خوشبخت است. شتیپو میتوانست موقع بگیرد ولی از حلقه داخله باز هم کار میگیرد. یکم مسئول نوروشن اکنون باز هم از وقت رستو کروی دوم باز هم مربی البته اشاره کرد که مقصدناک عمل کرد کند. به هر دو شیدو نشان میدهد داور از عربستان. خوب موقعیت یاتاکولوف هر دو هم گویم برابر گشتینگیری کنند. هر دو هم برابر پهلوانی نشان میدهند. ولی خان سوکیماکی اینجا بینو با عملکرد نوجو مجازات کلی و از ادامه نیروسنجی به نصیب میماند ورزشکار از کشور ما. یاتاکولوف راه میگیرد سوی دور دیگر. نیروسنجی آخرین در دور اولی نبردهای وزنی تو 81 کیلو. داور از قزاقستان این نیروسنجی را حکمی میکند. خوب حرکتی ورزشکاری ما محمد لایقов و арслонбек соатов عمل نشان میدهد. ولو در ادامه حرکتش کوشش برای موقعیت خوب رو پیدا کردن در پارتر داشت. لایقов از اون حالت خود رو بیرون ساخت. حرکتی لایقов برای پارتوفت کمی خطا رفت. سواتов نوبت مهارت نشان داد برای پارتوفت کردن. سعی کرد. محمد لایقов اکنون در وضعیت پارتری امکانی کشش دادن دست و لط دادن دست رو داشت. شده برای هر دو. اینو با کنفاوی نشون داد ولی البته با ورزشکاری ما برای چی نفهم. خوب رقابت من می شود و بله شیدو اینجا از ورزشکاری ازبکستانی باز پس گرفته شد.
ҳаракати муҳаммадло Ихов тариқи усули сари китф бештар аз 1 дақиқа вақт боқӣ мондааст. Бояд ҳаракат кунад варзишгари мо барои партофт кардан. хуб, дуруст аст ки шидои варзишгари мо боз пас гирифта шавад ва ин навбат барои ҳарду барои камфаъолӣ шидоишон медиҳанд. ҳаракат барои коучи Макикоми, яъне ҳалоки дохила аз ҷониби Лоиқов дида шуд. боз ҳам ҳоло имконият намеёбад ки дар усули ба кор бурдааш муваффақ бишавад варзишгари мо. Лоиқов хеле зиёд талош меварзад барои муваффақ шудан дар мавқеият. ин навбат аз хилат аз гиребон гирифт ва боз ҳам ҳамон усул, яъне ҳалоки дохиларо ба кор бурд. вақт ҷанбаст кардид ва Golden Score мебинем. дӯстони азиз, ин якумин рақобатест ки то марҳилаи Golden Score идома меёбад барои имрӯз. бозам аз ҳамон усул, яъне аз коучи Макикоми ҳаракат пеш меорад варзишгари мо ва ин навбат ҳам муваффақ нашуд. курбарии рақиб дар Сеакоми чӣ гуна хуб лаҳзаро пайдо кард ва қавӣ аст усули анҷом додааш. Юко ба даст овард, муваффақ шуд. ин Golden Score аст. ҳамин 5 сония тақдири рақобатро дар Сеакоми ҳал мекунад. аслан дар Golden Score ҳамин Юко каме вақти хеле кам дорад ва 5 сония нигоҳ доштани рақиб ин кори душвор нест аслан дар Сеакоми. агар ҳамон 10 сония мебуд, чун қаблтар ки дар Сеакоми хуб аслан чанд муддат имтиёзи Юко набуд ва баъд аз бозам тағйири иловаҳо дар қонуниятҳои ҷудо аз моҳи декабри соли гузашта имтиёзи Юко боз ҳам ворид гардид ва чанд дигаргуниҳои дигар ҳам дар қонуниятҳои ҷудо ворид гардид. вале дар Сеакоми хеле воқеан як шонси хуб мешавад вақте агар муваффақ мешавед дар Сеакоми. 5 сония вақти камтар аст ки имтиёз ба даст биёрӣ. яъне бояд талош варзид дар агар ки кор ба Golden Score рафт, ҳатман сонияҳои хеле каманд ки муваффақиятро таъмин мешавад. акнун дӯстони азиз мегузарем ба вазни дигар ки ин вазни ҷамъи 98 кило аст, яъне
варзишгарони вазнашон гарон ба майдон меоянд. Муртазо Носиров ба шогирди худ маслиҳат медиҳад. Хуб мавқеияти Абубакр Саидзода имкони партов ба устаи худ ҳаст ё ин ки ба самти дигар ҳаракатро пеш мебарад. Муҳаммадҷон Ахмедов ҳам нагузошт то ин ки рақиб дар мавқеияташ муваффақ бишавад. Муртазо Носиров нафаре ки дар тарбияи варзишгарони хеле натиҷа қавӣ, яъне натиҷа бахш саҳми бориз дорад. Мин ҷумла Мадина Қурбонзода шогирди ост ки болотар мо аз натиҷаҳои бону паҳлавони тоҷик гуфтем. идомаи нерусанҷӣ Абубакр Саидзода боз ҳам аз ҳамон усули қаблияш кор мегирад. ин мавқеият барояш хеле саҳлу осон ба даст меояд, вале рақиб ҳам дар дифоъ устуворӣ мекунад. Абубакр Саидзода биштар фаъол менамояд дар ин набард. акнун довар инҷо ба ҳар ду шидо диҳад барои оне ки усул иҷро карда натавонистанд дар чанд лаҳза. боз ҳам гирифт аз камарбанд, усули камарӣ дида мешавад ё не. Ахмедов рафъи ҳамлаи рақиб шуд ва боз ҳам матте. акнун мавқеият мегирад, рақибро дар кунҷи майдон нигоҳ медорад. оҳо партов ба воситаи худ курбарии бисёр олӣ дидем. усул аз ҷониби Саидзода буд сараввал ва кори ӯ ҳам барои партов ба устаи худ ба назар мерасид. шидо барои аз майдон берун шудани Ахмедов.
қапиши мустаҳкам кардааст Бубакр Саидзода. вале боз ҳам усул дида намешавад. танҳо кумиката яъне ҳолати мавқеъгирӣ. вақт интиҳо ёфт. муҳаммадҷон ахмедов ки бо ду шидо яъне муҷозот шудааст. ҳаракат дорад ки шидои сеюмро нагирад. барои ҳамин кӯшиш мекунад камфаъол набошад. қапиши хуб аст барои муҳаммадҷон ахмедов ва боз ҳам барои партоф кардан мавқеи муносиб дарёфт намекунад. ва Саидзода барои шидо албатта айниқтараш бо шидо муҷозот мегардад. шумораи даргоҳи зарди ҳарду дутоӣ мешаванд. имконияти партоф ба воситаи худ боз ҳам дар даст дошт варзишгар бо ҷудогии сафед. муҳаммадҷон ахмедов ҳам аз худ дарак дод ин навбат низ ки ҳар лаҳзаро назорат мебарад ва имкон дошт ки рақибро дар ҳолати кор дар замин барои асаякоми наздик бисозад. хуб имконияти партоф тариқи сари китф аз ҷониби ин ки усули камарӣ аз ҷониби онҷо бештар аз усули сари китф метавон гуфт. ва ин навбат аст якуми. ҳамин ҷо лозим набуд партофти ба воситаи худ ва билохира муҳаммадҷон ахмедов ҳамин лаҳзаро меҷуст худ. дар навбати гузаштаам баъд аз ҳамлаи рақиб зуд кӯшиш кард ки аз боло мавқеъ бигирад ва дар асаякоми рақибро таслим бисозад. ин навбат кораш омад кард ва ҳушёрию зиракӣ ӯ барояш муваффақият меёбад. ҷуфти дигар андари майдони рақобат шуд. мунисҷон мирзода бо ҷудогии кабуд. рақиби ӯ бинёмин назришоев ҷудогии сафед дорад. ҳарду ҳам аз тоҷикистон. камарбанд хуб доштааст. усули камариро надидем, чун назришоев ҳаракат кард ки рақиб дар мавқеияти устувораш муваффақ нагардад.
Rozhodował po człowieka na ziemi Uzbekistan dostarczono podwórek. خب یک دقیقه سپری شد همون اصول مشخصی رو نمیبینیم در این نبرد. نظریشویف یکم فشار آورد و حرکت کرد برای انجام دادن عمل کرد. باز هم از میدان بیرون شد بدون اصول ها. نظریشویف اقدامی انجام دادن اصول رو میگیرد و زیاد تلاش می‌ورزد که اصول انجام بدهد. میرزودا باشد بیشتر دفاع میکند با سبب کم فعالی هم مجازات گردید. باز هم اولین شده نظریشویف در موقعیت استوار قرار میگیرد، ولی ادامه کار از جانب میرزودا امکانیتی اداره کردن در زمین فراهم آورده شده است. نظارت میبرد در زمین و برای از یکم خیلی کوشش میکند. نه، موقعیت از دست رفت و اکنون باز هم از صورتی رستو کار را ادامه میدهد. تو حال یگون اصولی مشخص دیده نمی شود، دیده نشده است در این نبرد و کوشش ها از جانب نظریشویف البته احساس کردیم، ولی اینجا آورد و خود را تسلیم کرد. امکانیتی خیلی خوب فراهم آورد برای میرزودا. کمی خطا کرد و از خطاگی رقیب زیرکی کرد و استفاده نمود مونیس جان. موفقیت مونیس جان میرزودا در این نبرد و به مرحله دیگر می رود با ورزشکار دیگری کشورمون صفیالو حیاتوف به رقابت می پردازد. اکنون نبرد نوبتی دو پهلوان، یکی از تاجیکستان دیگری از ازبکستان رو برای رقابت به هم می‌آورد و این نبردی آخر خواهد بود در این وزن. در دوره اول 11 نفر نام‌نویس شدند در وزن جمعی 90 کیلو
ва рақобатҳои даври аввал ҳам сипар шуданд. яъне як набарди дигар боқӣ мондааст ва дар мегузарем ба вазни дигар. дар вазнҳои рӯзи гузашта варзишгарон бештар номнавис шуда буданд ва имрӯз каме гӯем ки تعداد اشتراکچیان تفاوت دارد. خوب شوروزبک حاجیف از کشور ازبکستان مقابل عبدالرفیع شریفزاده. موقعیتی اونقدر مناسب نداشت ورزشکاری ازبکستانی. زود برطرف گردید این حمله، این اصولی که با کار بود. شریفزاده خوب دفاع میکند. و البته صرف دفاع کردن هم خوب نیست. امکانات نوبتی برای ورزشکاری ازبکستانی از یک اصول نشد، از اصول دیگر کار شریفزاده اکنون موقع گرفت. این نوبت نیست. آمیخترش این نوبت او بالاخره حرکت برای حمله کردن رو پیش آورد. از طرز اصول دیگر کاربری میکند. اوجیف نه، این نوبت اکنون اونقدر حالت مناسب نبود برای اصول مورد نظری او. اوجیف این نوبت طریقی اصولی سری کتف کار رو شروع کرد. باز هم شریفزاده دفاع میکنه. باز یک شیدوی دیگر البته از نظر دور نیست برای ورزشکاری ما. از این لحاظ باید حرکت رو بیشتر نماید تو اینکه خود اولین شده اصول انجام بدهد. کوششی حرکت در حلوکی بیرون قدر خوب نآمد.
дар аксул амал ҳоҷиев кораш хубтар вонамуд шуд. боло хеле вақти кам аст. аз ин лиҳоз Шарифзода бояд акнун ба тарзи дигар кор кунад. алоки беруна ба кор бурда мешавад аз ҷониби варзишгари мо. آره این رو زیبایی میگویم و همین حالت رو ما انتظار بودیم براستی. همگی رو شاد گردونید و واقعا هنگام آفری کرد در این نبرد. خیلی وقتی کم مونده بود و قریب که رو به باخت آورده بود. لیکن در یک موقعیت بسیار استوار توانست که با واسطه خود پرتاب سازد و از بالا خیلی یعنی از همون موقعیت داشتهش خیلی استوار اومد و اصولی مورد نظر او کار داد. این نوبت موفق شد. تو همین لحظه خیلی کم فعال بود. محض در همین لحظه او توکل کرد و اصول را انجام داد. این هم یک شاید نیرنگی بود برای رقیب که او با همین یعنی حالت وادار بشود، یعنی باور کند از موفقیت خود، ولی در آخر انا این گونه توفیق همین گونه پرتاب کرد اصولی با واسطه خود از جانب ورزشکار ما. موقعیت ببینید که گرچند اونقدر قوی نبود، یعنی در کمیکات از پشت از خلعت قوی گرفته بود، ولی در این حالت ها باید از کمربند قوی تر بگیرید. توکل کرد و گفتی دیگر و توکلی کرده او کار داد. با وزنی 81 برمیگردیم رقابت‌ها در دور دوم. اکنون جریان میگیرم. ابوبکر عبدوجلیلزاده با کوچکارف از روزمایی میکند. این افبات تاریخی اصولی سری کتف باز هم رقیب رو زمین آورد و جلوی کار رو گرفته است. حرکت‌هایش خوبند در دقیقه اولی نبرد. کم فاولی کوچکارف برایش مجازات آورد. ابوبکر عبدوجلیلزاده در دور اول آزاد بود و رقابت‌های جام آسیا را اکنون از مرحله دوم شروع کرد. کوچکارف باشد در دور گذشته پهلوان ما محمد سعیدов را مواجه با باخت کرد و با این دور کوشش پرتاب با واسطه خود از جانب بوبور کوچکارف بکار کرده شد از جانب ورزشکار ما. خوب بوبور کوچکارف این نوبت روز هم
талош варзид барои тофт ва барои усул. якам таваққуф кард дар ҳамлаҳо варзишгари мо. акнун ҷараён мегирад ва аксуламал аз ҷониби Бобур Қучқаров. خب شیدو برای هر دو با کمفعالی خیلی توقف کردند و اکنون حرکت از جانب ورزشکار ما سر زون نشست طریق اصولی سر کتف کار رو شروع کرد ولی ادامه کار در وضعیت تکنیکی زمین یعنی در پارتر. باری دیگر کوشش توفت تنها همین اصول رو بیشتر میبینیم در عملکردی بوبور کوچکارف. یعنی اصول سر کتف ابوبکر هولو در مقاومت حالت پارتری است. کوشش کوچکارف برای لط دادن دست ولی خلافی عملکردی او کار میگیرد، کاربری میکند عبدالجلیل زاده. دوار مته گفت خیلی حرکتی نوبهنگام نشان داد ورزشکار ما. گرچند از حلوکی داخله حالا کار نمی‌کرد، دیگر اسلوب رو بیشتر با کار می‌برد ورزشکار ما، ولی این دفعه باز هم از خود مهارتی دیگر رو نشان داد و گلدن سکور. اوغوزی کار از جانب عبدالجلیل زاده و بعداً کوچکارف هم موقع گرفت برای زمین آوردن کوشش کرد. دیگر باره باز هم اصول برای لط دادن دست و باز هم ورزشکار ما تابش میخورد، از بالا موقع میگیرد. یعنی حرکتی رقیب بکار کرده شد. دوبار هم اینجا اکنون با این سلسله حرکت ها خاتمه بخشید هر دو رو از جو، یعنی برخیزونید. ادامه رقابت هست حالتی رستو. کوچکارف بیشتر حرکت دارد که کار رو در پارتر جریان بدهد و این نوبت نیست. باز هم تلاش برای عملی کردن اصول در وضعیت پارتری.
bor, bor kulma. Ol qil bo'ldi. Ol qil deyapman, jimla. Digar bora Sarizon nishast. Usuli sari kitf va yakam raqib az xatti hamla dur. Iltimos qilaman, iltimos. Charchab qolgan odam. Davay o'zing bor. Hayda ol qil. Ha. Turma, turma. Turma, نزدیک 2 دقیقه نیروسانجی ادامه می‌یابد در گلدنسکو. خوب در نشست جایها استادانی پشتین رو می‌بینیم و همچنین خوب اینجا اکنون شیدوی سیوم رو یک نشان داد و باز پاس گرفت. خوب محمد شریف سلیمانوف بودن در نشست جایها با ما نشان داده شد و اینچنین رکوردگزار سراشو قواتف. باز هم از اصولی سری کتف حرکت بشه ورد عبدالجلیل و این دفعه موفق نشد. شاید در نوبت دیگر اصولی دیگر را کار ببرد. نه اصول همون چون بیشتره سری کتف است و باز یک حرکت دیگر در وضعیت پارتری. اکنون 3 دقیقه می شود در گلدنسکو نبرد دوام می یابد. این دفعه اکنون تکراری اصولی عبدالجلیل زاده از جانب رقیب. Opa, mate. باز بینی کرده می شود حرکت قبلی اصولی از عکس العمل اجرا کرده ورزشکاری ازبکستانی. ادامه رقابت امتیازی نبود. رقابت دوام می‌یابد. از پشت گریبان موقع میگیرد رقیب باز هم از میدان بیرون میشود. و نوبهنگام اینجا اصول انجام داد ورزشکاری ازبکستانی یوکو بالاخره موفق شد ببور کوچکارف و با دوری دیگر راهش رو گشوده کرد. اکنون نیروسانجی نوبتی
боз ҳам паҳлавонон аз ӯзбекистон ва аз тоҷикистон ба рақобат меоянд дар набарди навбатӣ. ва инҷо албатта Тиос Юко 100% дуруст баҳогузорӣ гардид. Рақобати навбати дар плани ду вазни ҳашадаки рақам W видокор бӯждоги сафед аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Абдулхайр Шермурод ва шукор бӯждоги навбат аз ҷумҳурии Тоҷикистон Исломиддин Икром. хуб, Абдулҳай Шермуродов аз ҷумҳурии Ӯзбекистон муқобили Исломиддин Икромов ба навард омад ва рақобат дарҳол ҷамъбаст гардид бо партофти муҷаллои нишондодаи Исломиддин Икромов. дар баҳамоӣ аввал ҳаракат пеш овард, муваффақ шуд ва роҳро зуд ба даври дигар кушода кард. Даври дигар, даври як чорфинал. хуб корбарӣ кард воқеан ва мавқеиятро эҳсос кард. дарҳол партофтро қавӣ анҷом дод. амирхон собиров варзишгар аз ӯзбекистон ва Сабур Садирзода аз кишвари мо. боз ҳам рақобат миёни варзишгарони тоҷик ва Ӯзбекистон. дар даври аввал Амирхон Собиров озод буд ва мустақиман нерусанҷиро аз марҳилаи дуюм оғоз кард. ҳоло дар як лаҳзаи кӯчак ин набард ҳам интиҳо ёфт. аз рақобати аввали даври якаш финал дида ин ду набард хеле ҷараёни хуб дорад. хуб, Собиров акнун ба даври якчорфинал роҳашро кушода мекунад. тариқи усули бухӣ муваффақ шуд Собиров. Али Маҳмуд Анваров варзишгар аз Ӯзбекистон ва Рошид Нематов аз кишвари мо. боз ҳам набарди паҳлавонон аз Ӯзбекистон ва Тоҷикистон. Анваров мустақиман роҳ ёфт ба ин марҳила ва ин албатта рақобати аввали ӯ аст дар ин мусобиқа. даври аввал озод буд. Рошид Нематов бошад нерусанҷии аввал муқобили Абдуллоҷони Ҷомаҳмад буд, барояш муваффақ шуд ва ҳоло дар ин давра боз ҳам барои роҳ ёфтан ба марҳилаи навбатӣ кӯшиш мекунад. мавқеият аз пушти по ин бурди Рошид Нематов аст.
با همین جیلو اکنون راه میگیرد با چهارک فینال. خیلی نابهنگام پاپش برد و حتی رقیب هم پایخست نکرد. از اصول ورزشکار ما دیر کرد. این ایپون است. این بردی راشد نعمتوف است. خوب در دوری یک چهارفینال با امیرخان صابیرف ازبکستانی دیدار انجام میدهد راشد نعمتوف. باز یک رقیب دیگر از کشور ازبکستان برای او خواهد بود در مرحله دیگر. خیلی خوب پشت پای خود را گذاشت، پشت پای رقیب و دو شانه به زمین زد ورزشکار ازبکستانی را. اکنون اکرم ورزشکار از کشور ما با پهلوان از ازبکستان حیاتبک نورقولوف. در اون چهار نبرد دیگر در دور دوم یعنی در یک هشت فینال باقی مانده است در همین وزن یعنی تو 81. دوبار از کویت حکمی میکند این نبرد رو. اکراموف به میدان حاضر شده است. رقیب او هم شیتابون نزد گیلم می آید. اکراموف در دیداری یعنی در دور اول آزاد بود و نرسنجی نخستی او در دور دوم صورت میگیرد. خوب هر دو شیدو گرفتند برای عمل نوجو. اصولی رو ندیدیم یعنی پارتوفت رو ندیدیم. حرکت اول از جانب اکراموف بود برای در حالت کار در زمین حرکت کردن یعنی کار کردن و این بعد نورقولوف مهارت نشان داد و اکنون ورزشکار ما اولین شده در کومیکات موقع میگیرد. موقعیت او برای اصول کامری ولی نه رقیب در حال خود رو از این وقت بقال گریزوند. باز هم کمربند میجوید و برای پرتاب با استه خود این نوبت هم امکانیت نشد. اینجا اکنون بالاخره کاری اکراموف ثمره داد و موفق شد در عملکرد خویش. باز یک ایپون از جانب پهلوانان ما
дар ҳамин гилем, дар ҳамин вазн ва дар ҳамин давр дида шуд ки хеле диққатҷалбкунанда буд. албатта аз навори такрори бори дигар мушоҳида мекунем ин ҳаракати Акрам Акрамов ба ҷо овардаро ки хеле зиёд лаҳза меҷуст ҳамин ҳолатро. бо мураббӣ якҷоя истиқбол мегиранд муваффақият ва ин партофти олиро. хуб, аз ин зовия хуб намоён аст. бубинед усули хеле соддаро ба кор бурд ва ҳамин гуна усулҳои соддаро бояд хуб мавриди назар дошт. дар баъзан рақобатҳо ҳамин гуна усулҳо хуб кор медиҳанд. ва боз як ипони дигар ва як ҷилои ҳунари паҳлавони тоҷик дар ҳамин гилем. хеле ҳавои хуб мегирем ва ҳолу ҳавои толор ҳам боз ҳам мутантан мешавад. пай ҳам ипонҳо. ҳоло дар ин давр варзишгарони мо муваффақ ҳастанд. ипон болои ипон ба қавле. хуб тоби корро ёфт ва дар бубинед дар амалкарди рақиб чӣ гуна пешсафӣ кард ва зиракии худро нишон дод. дар даври гузаштаам паҳлавони мо ҳамин гуна бо як зиракӣ рақибро мувоҷеҳ ба бохт гардонида буд. хуб, наварди навбатӣ ва макнун ду рақобати дигар дар ин вазн ва дар ин давр боқӣ мемонад. Паншер Гулбасов даври аввал озод буд ва акнун бо Акмал Атакулов аз Узбекистон ба набард баромадааст. зурозмоиҳо дар ин давр сирф миёни варзишгарони тоҷик ва узбекистонӣ сурат гирифт. Гулбасов боз ҳам муваффақ аст ва ҳоло агар ба якчорфиналҳо назар кунем, ҳамагӣ варзишгарони мо, яъне ҳоло агар дар ду набарди дигар ҳам варзишгарони мо муваффақ шаванд, пас рӯи суфраи зафари вазни то 81 кило танҳо паҳлавонони тоҷик қарор мегиранд. Атакулов аз камарбанд мавқеият гирифт, вале худро раҳо кард Гулбасов. дар доираи 8 вазн дирӯз ва имрӯз нерӯсанҷиҳо сурат гирифтанд ва гирифта истоданд. фардо ва пасфардо рақобатҳо дар ҷоми Осиё миёни ҷавонон барпо мешаванд. аз камарбанд гирифт, усули камариро ба кор бурдани аст Атакулов, вале Гулбасов ҳам сар ба таслим намеорад. хеле хуб гузашта кард ин ҳамлаи рақибро. хуб, ҳоло ҳамакнун боз ҳам барои арзёбии ҳолати қаблӣ видеодоварон ба кори худ пардохтанд. интизор мешавем.
حرکت پیش آورد پانشر گلباسف. دیگر بار از حلقه داخلا اوچیمات رو میبینیم یا نه. موقعیت دیگر شد اکنون باز هم به همایی ورزشکاران. خب اینجا در وقتی کار در زمین اونقدر موقعیتی استوار نبود. از این لحاظ باز هم از حالت رستو رقابت دوام می‌یابد. کمتر از 2 دقیقه وقت دیگر باقی میماند در این نبرد. از داخل حرکت پیش آورد. باز یک امتیاز دیگر رو در جیب میزند و موفقیت خود رو باز استوارتر میگرداند. در حالت کار در زمین اونقدر برار ندارد کاری هر دو. از این لحاظ بیشتر در حالت رستو کوشش میکنند که اصولی امتیازآور انجام بدهند. اکنون نظارت در حالت کاری در زمین چند دیگر ادامه می‌یابد. موقعیت بسیار استوار دارد پانشر گلباسف برای تسلیم ساختن رقیب و تسلیم می‌شود ورزشکار ازبکستانی اکمال تاکولوف و راهی پانشر گلباسف ادامه می‌یابد در این سبقتگاه. همکنون یک نبرد دیگر در مرحله یکش فینالی نیروسنجی های وزنی تا 81 کیلو باقی میماند. تکرارا از عمل های امتیازآوری ورزشکاران در نوار تکراری میبینیم. از هر زاویه نشان میدهند دستان در کارون نفرانی که در کرسی کارگردانی نشستند. همکارانی ما عبدالرحمن حسنов، سلطان برزودیف، محمد نوریان و همزمان زیودین سفرов. پای همین نوارها و همین کادرهای منقش زحمت میکشند. نبردی آخرین گفتیم خوب کومیلجان علیقولов و арслонбек соатов دو پهلوان از ازبکستان. حالا اگر به روی خط نظر بیاندازیم در 3 رقابتی مرحله چهارک فینال ورزشکاران تاجیک میانی هم مبارزه میبرند و در رقابتی که چهارمین نبردی مرحله یک چهارفینال محسوب میشود ورزشکار ما پانشر گلباسف با یکی از این ورزشکاران به نیروسنجی میپردازد. حرکت соатов ادامه کار در وضعیت تکنیکی در زمین توبش میخورد. خود را رها کردنی میشود арслонбек соатов و نیاز اسمتبеков هم اکنون مته گفت داوری بین المللی از کشور ما حکمی دارد این رقابت رو. خوب باز هم علیقولов حرکت پیش میارد و کوشش میکند برای موقع گرفتن
усули аз дохил, вале нашуд корбари варзишгар Алиқулов идома меёбад ва заре нишон медиҳад Ниёз Асматбеков. Ва инҷо аз якуми фикр мекунам кор нуқта меёбад дар ин саргаҳ. муваффақияти Алиқулов наздик буд, вале пешсаф аст дар ин набард. ҳоло барои 2 дақиқа дигар имконият ҳаст то ин ки Соатов корро ранги дигар бидиҳад, набардро ранги дигар бидиҳад ва худро аз саргаи бохт берун бисозад. ин дафъа аз боло Соатов мавқеъ гирифт, вале мавқеъияти ӯ барои созмон додани аз якуми он қадар хуб нест. мате ва боз ҳам аз мавқеъияти росто набард давом меёбад. пойро бармаҳал печиш дод, вагарна бисёр як партофти дидание ба кор бурда мешуд аз ҷониби Соатов. расо 1 дақиқа вақт мемонад. Алиқулов ҳамон ҷилави корро дар даст дорад. ин навбат мавқеъияти хуб барои сеякуми буд. Комилҷон Алиқулов ҳаракат пеш овард ва 30 сонияи дигар. панҷа кашид Соатов самти камарбанди рақиб, вале мавқеъият дигар шуд. ҳаракатро аз луки дохила пеш бурд варзишгари хилати кабуддоштаи ӯзбекистонӣ. ҳарду ҳам аз Ӯзбекистон ҳастанд. ва акнун рақиби Паншер Гулбасов маълум шуд. Комилҷон Алиқулов варзишгар аз Ӯзбекистон дар дидори навбатӣ бо варзишгари мо Паншер Гулбасов зӯрозмоӣ мекунад. рақобатҳои даври якашфинали вазни то 81 кило ва пуррагӣ интиҳо ёфтанд. акнун нерӯсанҷиҳои вазни дигарро хоҳем дид. ва акнун бону паҳлавонон андари майдони рақобат мешаванд. Tuttavia, raccogliendo la partita di base di Paolo Secretariato di Olivato, giudicatore buon giudista per la seguente Cristo, dopo Muhammad Ali Soda. Giudicatore buon giudista per la seguente Cristo, Mohamed Ali.
довар аз Қазоқистон Гурдофаридонро ба майдон мехоҳад. вазни то 63 кило набардҳои бонувон шурӯъ мешавад. амаки 3 нафар номнавист шуданд ва рақобатҳои даврӣ сипарӣ мешаванд. хуб, киро мебинем? Сабрина Абдуллаева аз Ӯзбекистон ва Эзозахон Омонкелдиева ин ҳам аз Ӯзбекистон. дар рақобати дигар Сабрина бо варзишгар аз Тоҷикистон зӯрозмоӣ мекунад ва рақиби ӯ бошад аз яъне бо паҳлавони мо дар даври дигар мусанҷӣ мекунад. акнун бо фосила набардҳои вазни то 63 кило ҳам ҷараён мегиранд. дар ин айём варзишгар бонувон дар вазни дигар ҳам бо сабқатҳои худро анҷом медиҳанд. вазнҳои бонувон барои имрӯз варзишгарон камтар ҳастанд. дар вазнҳои бонувон аз ин лиҳоз бештар набардҳои давриро мебинем. ва касе бештар пирӯзӣ ба даст меорад ғолиб мешавад. 2 пирӯзӣ медали тилло меорад. ҳоло натиҷа баробар аст. ҳарду яктои юко доранд. Абдуллаева ҳаракат пеш овард. якам номуайянам буд корбари ӯ. Абдуллаева ҳамон ҳаракат дорад барои муваффақият, вале онҷо матте буд. ду дақиқаи расо то интиҳои набард. ҳисоб баробар аст. таваккал кунон Омонкелдиев ҳаракат кард ва ҷавобан ҳаракати Абдуллаева дида шуд. хеле мавқеияти хуб дорад барои лат додани даст, вале акнун фикр мекунам он мавқеияти буда аз даст рафт. як лаҳза хеле фурсати хуб буд то ин ки рақибро таслим бисозад, вале бармаҳал Омонкелдиева ҳам кӯшиш намуд ки дастро қавӣ дошта бошад ва хилофи амалкарди рақиб кор кунад. боз ҳам Омонкелдиева амалкард анҷом дод ва дигар бора Абдуллаева барои таслим сохтан дар ҳолати техникии замин, яъне дар замин корбариро идома медиҳад. на ин дафъа ҳам кораш омад накард. Сабрина Абдуллаева бештар талош меварзад барои муваффақ шудан дар усули худ.
ва акнун голденско ҳам хеле наздик мешавад. фикр мекунам ин набард то ба марҳилаи имтиёзи тиллоӣ омада расид. хуб, акнун дар ин марҳила нерӯсанҷӣ ранги дигар мегирад. ҳарду ҳам боз ҳам эҳсоси баланд ба ҳардуро ҳам фаро мегирад, чун хеле марҳилаи нозук аст. хуб, идомаи рақобат, ҳаракат аз ҷониби Абдуллаева, кор барои Умонкелдиева. ин дафъа каме бартарӣ дошт дар ҳаракаташ назар ба дафъаҳои гузашта. акнун ҳаракати навбатӣ аз ҳалуки беруна ва боз ҳам кӯшиш барои таслим сохтани рақиб аз ҷониби Абдуллаев. ҳаракат идома меёбад дар марҳилаи, яъне дар қабати поёнӣ. аз якуми ва тамом 5 сония лозим буд барои муваффақият. дар ин набард Сабрина Абдуллаева зафар ёфт. акнун рақобати дуюм Сабрина Абдуллаева бо Жасмина Маҳмадаминова нерӯсанҷӣ мекунанд каме баъдтар. боло бошад бонувон дар вазни то 70 килоанд дар ин майдон рақобат мешаванд. онҳо низ дар шакли даврӣ зӯрозмоӣ мекунанд. набарди аввал миёни Хударганова Гулрухсор ва паҳлавони дигари ӯзбекистонӣ Севинчой Хударганова. ин ду бону ба ҳам омаданд ва нуқта. ҳамагӣ 10 сония набард давом кард ва Гулрухсор Хударганова дар ин набард муваффақ шуд. дӯстони азиз, идома доранд рақобатҳо. боз ҳам бону паҳлавонон дар майдони рақобат мешаванд. ин дафъа дар вазни гаронтар ҷамъи 70 кило ва гузориши мустақим мо тариқи телевизиони варзиш ва тариқи ютуб канали варзиш идома меёбад. давоми рақобатҳоро ҳамкорам Мирзозода Ғолибшо шарҳу тавзеҳ медиҳад.
салом бинандагони телевизиони варзиш, хосатан онҳое ки чемпионати осиё миёни наврасон ва ҷавононро пайгиранд. ҳамакнун рақобатҳо миёни бонувон дар вазни ба изофаи 70 килограмм ҷараён дорад. ду варзишгар аз кишвари ҳамсоя узбекистон ҳоло нерӯсанҷиҳоро идома бахшида истоданд. ин ҷо аввалин шидо ба ҳарду ҷудокор аз ҷониби довари кишвари кувайт нишон дода мешавад ва барои беҳтар кори онҳо ҳамакнун метавонад ин чиз мусоидат намояд. бо ҷудогии кабуд ин ҷо гулширин қаҳрамонова бо ҷудогии сафед албатта ва бо ҷудогии кабуд бошад умида садиллоева. ҳолати кумиката ва худ дарёфти имконият ҳоло дар ҳолати кор дар замин ин ҷо қаҳрамонова талош дорад барои буғӣ кардани ҳариф, аммо то ин лаҳзаҳо ба ин кор муваффақ намешавад. бале албатта дар чунин вазн бештар мо наметавонем аз техникаи баланд тамошо кунем рақобатро, аммо ба ҳар ҳол мо интизор мешавем ки шояд ягон партофти хубу диданиро аз ин сабқат мушоҳида намоем. бозам аз камфаъолии қаҳрамонова довари кувайтӣ ба ӯ шидои навбатиро нишон медиҳад. ҳамакнун метавонад як иштибоҳ роҳи ӯро аз идомаи нерӯсанҷиҳо боз дорад. коре ки чандин бор аз мехоҳад иҷро намояд, яъне аз ҳамон ҳолате ки бо гиребон буғӣ кардани ҳариф, аммо то ин лаҳзаҳо кори ӯ омад намекунад. ҳоло вақт аст зиёда аз 1 дақиқа ва довар рақобатро боз медорад. ин ҷо фикр мекунам ки бале акнун шумораи шидоҳо ин ҷо ба нафъи Саъдуллоев аст, ё ин ки чунки ӯ дуто дошт қаблан, аммо на. бале бале ҳамон чизе ки ин ҷо каме дар намолавҳа ба таври дигар пешниҳоди мо буд, яъне кортҳои зард ва худ ҳамон шидоҳо якто камтар нишон дода шуда буд. аз ҳамин лиҳоз ҳамакнун мо идомаи нерӯсанҷиҳоро боз бо иштироки паҳлавонони ба изофаи 90 килограмм миёни мардонро пешниҳоди шумо мекунем.
баъд аз каме таваққуф ҳамакнун нерӯсанҷӣ миёни паҳлавони бо ду тан аз паҳлавон албатта бо ҷудогии сафед ҷудокори ӯзбекистонӣ Эргашев Санҷарбек ва бо ҷудогии кабуд варзишгари мо Муҳаммадҷон Ахмедов ҷараён дорад. ҳоло аз мавқеияти бисёр хуб инҷо паҳлавони Ӯзбекистон чӣ корро анҷом медиҳад, мо аз ин нигоҳ метавонем кори беҳтари ӯро мушоҳида кунем. ҳамакнун шидои навбатӣ ва ё худ шидои аввал ба паҳлавони мо Муҳаммадҷон Ахмедов нишон дода шуд. боз ҳам ҳамон ҳолате ки паҳлавони ӯзбекистонӣ бештар аз пушти гиребони паҳлавони мо медорад ва мехоҳад ки усул иҷро кунад ва бештар ҳамон учиматаро мехоҳад ки ба кор барад. аз он зовияе ки ҳоло мо мушоҳида кардем бештар ба ҳолати акнун инҷо тамом ипон баҳогузорӣ мешавад. ин партофт албатта баъд аз ҳамон аз ибтидо ҳамин усулро паҳлавони ӯзбекистонӣ Эргашев истифода кард, мавқеиятро дарёфт ва билохира тавонист ки ба ин кор муваффақ шавад ва роҳи худро ба даври ниҳоии мусобиқа ҳамвор созад. дар ин вазн ҳамакнун ду паҳлавони навраси мо рӯи гилем меоянд бо ҷудогии сафед Сафиялло Ҳаётов ва бо ҷудогии кабуд Мирзошоев Бенёмин. идомаи нерӯсанҷиҳо ва инҷо мавқеият ҳаст барои Мирзода ва албатта инҷо баръакси усулиё тавонист ки аз як имконияти бисёр хубу мусоид Ҳаётов истифода намояд ва имтиёзи ипонро соҳиб шавад. ба ӯ басанда буд ки дар тӯли 26 сония ба ин натиҷа бирасад ва роҳи худро ба даври дигар ҳамвор намояд. он ҷое ки паҳлавони ӯзбекистонӣ Санҷарбек Эргашев ӯро интизор аст. боз ҳам паҳлавонони мо ба рӯи татами мебароянд ва инҷо бо яктаки сафед ва ё худ ҷудогии сафед Асмар Шариф ва бо ҷудогии кабуд Абдурофе Шарифзода. мо кори хуби Абдурофе Шарифзодаро дар рақобатҳои даври ҳаштякниҳоӣ дидем ки бо паҳлавони ӯзбекистонӣ чӣ гуна шоиста куштин гирифт ва дар лаҳзаҳои аввал яъне дар 7 сония тавонист ки имтиёзи комили ипонро соҳиб шавад ва то ба ин марҳилаи чорякниҳоӣ роҳ пайдо кунад. ҳамакнун албатта то ин лаҳзаҳо кори ӯ беҳтар аст ва пайи дарёфти мавқеият мубориза мебарад.
ҳарифаш акнун шидои дуюмро ҳам гирифт ва кори ӯро каме душвортар сохт. қадду қомат ва ҷуссаи бузурги Шарифзода метавонад ки барои ӯ қулайтар бошад, чунки мебинем паҳлавони ки рӯбарӯи истодааст Шариф каме ҷуссаи хурдтар дорад ва барои чунин ҳариф дар баробари чунин ҳариф гӯштин гирифтан албатта ки каме кори ӯро мушкилтар месозад. ҳарду кӯшиш мекунанд мавқеият пайдо кунанд ва партоф анҷом диҳанд, аммо то ин лаҳзаҳо мо ягон натиҷаи шоистаро аз ҷониби ин ду навраси кишвар намебинем. боз ҳам аз гиребон кӯшиш мекунад ки Шарифзода инҷо дорад, аммо инҷо аз як аксуламал мехост ки рақиби ӯ Шариф каме корро бештару беҳтар намояд ва ин ҳамин омил буд ки инҷо акнун ба Шарифзода ҳам корти аввали зард нишон дода мешавад. ҳарду паҳлавон аз камарбанди якдигар доштанд ва то ҳол танҳо медоранду ягон усулу амалеро анҷом намедиҳанд ки ба натиҷаи шоистаи онҳо оварда расонад. акнун дар ин рақобат ҳам ҳамон шидоҳо корро анҷом медиҳанд ва барои Шарифзода Абдурофе ин чиз басандагӣ мекунад ва ӯро муваффақ мегардонад дар ин рақобат. ҳарчанд дар ибтидо худи ӯ бештар фаъол буд, дар лиҳозе ки бештар талош мекард ки дар баробари ҳариф партофт иҷро кунад, аммо натавонист ки як партофти имтизоваро созмон диҳад. охирин ҷуфти вазни ба изофаи 90 килограмм бо иштироки Темуршоҳ Вазиров бо ҷудогии сафед ва Абдураҳмонов Абубакр бо ҷудогии кабуд сурат гирифта истодааст. дақиқаҳои аввали нерӯсанҷӣ ҳоло идома дорад ва дар ҳолати кумиката ҷудокорон талош варзида истоданд. аз пушт инҷо кӯшиш дорад ки аз камарбанди ҳариф яъне Вазиров кӯшиш дорад ки мавқеият пайдо кунад ва баҳри партофти рақиб имконият бештар фароҳам оварад, аммо на, инҷо довар рақобатро боз медорад ва барои куштӣ нагирифтани ҳарифи ӯ Абдураҳмонов Абубакр шидои аввал нишон дода мешавад. ҳамакнун боз ҳам ҳарду ба фишор мегузаранд ва инҷо Абдураҳмонов аввалин ва зари яъне рақиби ӯ
вазиров инҷо аввалин вазареро тавонист ки соҳиб шавад. бисёр аз он мавқеияти дошта хуб истифода кард, аммо мо ҳоло ҳам мунтазир мешавем ки қарори ниҳоии довар чӣ мешавад. бале, имтиёз баҳогузорӣ шуд, имтиёзи беҳтар барои Темиршоҳ Вазиров. ва боз ҳам фишори ӯ инҷо кори беҳтари ӯ ва фишори пайдар ҳам ба он оварда мерасонад ки дар баробари он вазари аввалин юкои худро ҳам ба даст биёрад. албатта чунин натиҷаро нигоҳ доштан ин кори аст бисёр мушкил, аммо на, боз ҳам намегузорад ки рақобат то марҳилаи охир, яъне дақиқаҳои охир биравад ва корро дар дақиқаи вақти асосӣ анҷом медиҳад. вазари юко ва ҳоло бошад ипон бисёр шоиста ва ба таври комил кори худро созмон дод. инҷо Темуршоҳ Вазиров ва роҳи худро ба даври 4-1 ниҳоӣ арзанда ҳамвор намуд. лаҳзаҳои такрориро пешниҳоди мо мекунанд коргардонҳо. инҷо албатта кори коргардонӣ ҳам ин барои зебогӣ ва боз ҳам барои дидани лаҳзаҳои беҳтар арзандаву шоиста аст. рақобат дар вазни зери 81 килограмм ҳамакнун идома меёбанд. инҷо паҳлавони ӯзбекистонӣ бо яктаки сафед Кучаров Бобур бо паҳлавони бо ҷудогии Кабуд Икромов Исломиддин акнун нерӯсанҷиҳоро идома мебахшанд. бале, мавқеият барои паҳлавони мо инҷо пайдо шуд. аз бисёр аз камарбанд хуб доштааст ва метавонад инҷо бо як партофти хубу диданӣ ҳарифро ба тахтапӯш биёрад. аммо он имтиёзеро ки худ мехост ба он анҷом наёфт, аммо аввалин юкоро тавонист ки паҳлавони мо ба даст биёрад. кӯшиши ӯ ҳоло натиҷа намедиҳад ва довар ишора мекунад ки аз ҷой бархезанд ва аз ҳолати росто дубора нерӯсанҷиро идома бахшанд. албатта ин арзанда аст ва боз ҳам бояд ки ба ин чиз қаноатманд нашавад ва кори худро беҳтару хубтар ба роҳ монад. боз ҳам кӯшиш мекунад инҷо Исломиддин Икромов ба рақиб фишор оварад ва пайи ҳамон усули дӯстдоштаи худ кор бигирад ва рақибро дучори нокомӣ созад. ҳоло ҳам ҳарду кӯшиш доранд ки барои дарёфти мавқеият талош варзанд ва он чизеро ки мехоҳанд дар ин ҷо амалӣ намояд. аммо ин ҷо паҳлавони ӯзбекистонӣ Кучаров як амалеро анҷом дод, аммо хушбахтона тавонист ки ин ҷо Исломиддин Икромов худро дифоъ намояд ва нагузорад ки рақиб партофт намояд онро.
инҷо ба назар мерасад ки наздик аст қувваҳо, яъне қувваҳои онҳо баробар аст ва сабку услуби якдигарро на чандон хуб медонанд пайхас кардан то ин лаҳзаҳо ва сабку равиши гӯштин гирифтани онҳо ба ҳам бисёр шабоҳати бештар дорад ва мебинем ки кори онҳо дар баробари ҳамдигар каме мушкил шуда истодааст. ҳамакнун боз ҳам пай мавқеият ва дар ҳолати буғӣ кардан инҷо паҳлавони мо Исломиддин Икромов кӯшиш дорад, аммо на инҷо муваффақ намешавад ва боз ҳам дубора нерӯсанҷиро аз ҳолати росто ҳолати кумиката ва дарёфти мавқеият идома мебахшанд. боз ҳам ҳамон ҳолате ки як маротиба тавонист худро раҳо бахшад Икромов Исломиддин, аммо ин маротиба на. инҷо аксуламале ки бисёр хуб ба вуқӯъ омад барои Кучаров паҳлавони ӯзбекистонӣ ва аз ин имконият тавонист истифодаи дуруст барад ва аввалин вазареро дар ин рақобат ба даст биёрад. дар ибтидо Исломиддин паҳлавони мо пайи дарёфти мавқеият ва партов талош кард, аммо кори на чандон хуб бию дар идома барои мавқеияти дуруст барои рақиб оварда расонид ва аз ин чиз ҳарифю ба таври шоиста истифода намуд. аммо инҷо як ҳолате буд ки метавонист паҳлавони мо аз як аксуламали пешомада имтиёзеро ба даст биёрад. акнун вақти асосӣ инҷо ба поён мерасад ва мо қарори ниҳоии доварро интизор мешавем. бале, бо имтиёзи вазари инҷо паҳлавони ӯзбекистонӣ Бобур Кучаров комёб мешавад ва ба даври дигар роҳхат пайдо мекунад. ҳолатҳои ҳамон сӯз карда шуда ё ин ки такрори сабқат инҷо боз пешниҳоди мо мегардад. дар лаҳзаҳои охир тавонист ки паҳлавони ӯзбекистонӣ корро хубтар намояд ва ба таври арзанда ба даври дигар роҳ пайдо кунад. акнун дар вазни зери 81 килограмм боз ду паҳлавон, яке аз кишвари мо бо яктаки кабуд ё худ ҷудогии кабуд, Неъматов Рошид ва бо ҷудогии сафед паҳлавони ӯзбекистонӣ Собиров Амирхон. инҷо нерӯсанҷиҳоро дар ин вазн идома мебахшанд ва барои суст гӯштин гирифтан ба ҳарду инҷо довари қазоқистонӣ аввалин шидоҳоро нишон медиҳад. ҳолати кумиката, бале, инҷо як пойзаниро мехост ки паҳлавони мо анҷом диҳад, аммо дар ҳолати дифоъ паҳлавони ӯзбекистонӣ бисёр хуб кор кард ва ҳоло бошад дар ҳолати кор дар замин ҳам ҳарду муваффақ нашуданд ва боз аз ҳолати росто идома медиҳанд. Амирхон Собиров дар
рақобати даври ҳаштагниҳоӣ он ҷо бо Собирзода Сабур қуввозмоӣ намуда буд, ки тавонист дар ин марҳила хуб гӯштин бигирад ва ба ин нерӯсанҷӣ роҳ ёбад. паҳлавони мо бошад Рошид Неъматов дар марҳилаи ҳаштагниҳоӣ бо Али Маҳмуд Анваров паҳлавони ӯзбекистонӣ гӯштин гирифта буд. кори ӯ ҳам шоиста аст, албатта то ба ин марҳила роҳ пайдо кардан. ин ҳарифи дуюм аст, ки аз кишвари Ӯзбекистон рӯ ба рӯи паҳлавони мо қарор мегирад. боз ҳам аз гиребон дошта ва аз пайи анҷоми усул паҳлавони мо талош дорад, аммо на, инҷо муваффақ намешавад ва баръакси ҳол инҷо партофти рақиби ӯро мо мушоҳида кардем ва Юко ва баъдан ҳолати лат додани даст ҳоло инҷо ҷараён дорад, ки паҳлавони мо ҳам дигар аз ин фишор наметавонад барояд ва таслим мешавад. ҳамакнун инҷо Амирхон Собиров дар ҳолати лат додани даст тавонист, ки муваффақ шавад ва ба даври чорякниҳоӣ роҳи худро ҳамвор намояд. инҷо камеам осеб ҳам гирифтааст ва фикр мекунам, ки ҳамон мушакҳои пояш каме осеб бардоштанд, аммо аз ҷой бармехезад ва пирӯзӣ ӯро довар ишора мекунад. رقابت نوادی کارتانی دویو واسطی مشاهده مرحله چهارمی جداگاه باش دادی سفید جنوبی تاجیکستان اکرم نشدار باش دادی قبول جنوبی تاجیکستان سهراب جان نواب. ҳамакнун дар ин вазн ду паҳлавони мо рӯи ҳам меоянд. инҷо бо ҷудогии сафед Акрам ва бо ҷудогии кабуд Камолов Суҳробҷон дар ин рақобат мегарданд ва кори шоистаи Камоловро мо метавонем дар ин ҷо васф кунем, чунки дар рақобатҳои пешина бисёр ба таври шоиста ӯ гӯштин гирифт ва бештар дар партофтҳои ки имтиёзи баландтарро буданд, яъне махсусан Вазари ва Ипон ба рақибон зафар ёбад. аммо ҳоло ҳарифи ӯ ҳам ҳарифи арзанда аст ва метавонад, ки дар баробари Акраму Факрам хуб гӯштин гирад. инҷо ба гӯши мо мухлисон номи Акрамро ба забон меоянд, ки ҳоло ба гӯши мо ҳам садо медиҳад. баъд дарёфти мавқеият инҷо ҳарду талош варзида истоданд ва сабки ҳарду ҷудокор ҳам наздик аст, ба ҳам шабоҳати бештар дорад. акнун инҷо мехост, ки Камолов пайи лат додани даст фишор оварад, аммо муваффақ нашуд. инҷо дар ҳолати кор дар замин ва барои
бо тахтапӯш нигоҳ доштани Камолов Акрамов муваффақ нашуд. акнун марҳила ба марҳила кори ин наврасон мушкил мешавад ва аз як тараф барои онҳо хастагиро ҳам ба миён меорад. боз ҳам албатта чизе ки пештар мо ишора карда будем ва он партофте ки буд наздик буд ки Акрамов Акрам пеш аз вақти асосӣ корро анҷом диҳад, аммо инҷо аввалин юко баҳогузорӣ карда мешавад ва ин натиҷа якам кори ӯро боз беҳтар мекунад. бисёр партофти хубро аз сари шона анҷом дод, аммо каме онҷо метавон ҳамон техникаи баланди ҳарифи ӯро каме ҳам бошад васф кард ки чархиш кард ва аз ҳолати душвортар худро раҳо бахшад. Суҳробҷон Камолов акнун пайи фишор мегузарад ва инҷо дар ҳолати кор дар замин хост аз усули лад додани даст кор бигирад, аммо муваффақ нашуд. як дақиқа камтар барои анҷоми вақти асосӣ боқӣ мондааст. ҳар ду як шидогиро доранд ва аз лиҳози имтиёзҳое ки ҳаст инҷо кори беҳтари Камоловро мо мушоҳида мекунем ки бо як юко ҳоло ӯ пешсаф аст ва боз ҳам фаъолии ӯ чӣ дар ҳолати росто чӣ дар ҳолати кор дар замин бештару беҳтар аст ва инҷо мехоҳад ки бо усули буғӣ кардан корро пештар анҷом диҳад, аммо на, чунин намешавад. довар инҷо ишора мекунад ки аз ҷой бархезанд. ҳар ду ҳам каме мондаву хастаҳол ба назар мерасанд. лаҳзаҳои охир, сонияҳое ки акнун ба анҷом расиданд ва ҳамагӣ як юко тақдири ин нерӯсанҷиро ҳаллу фасл сохт. Камолов Суҳробҷон роҳи худро ба даври чорякниҳоӣ тавонист ки ҳамвор намояд. ҳамакнун идомаи нерӯсанҷиҳои вазни 81 килограмм ин миёни Гулбасов Паншер бо ҷудогии сафед аз кишвари Ӯзбекистон ва бо ҷудогии албатта кабуд ва бо ҷудогии сафед
инҷо Гулбасов, Паншер, албатта ҷудокори мо нерӯсанҷиро идома мебахшад бо паҳлавони ӯзбекистонӣ Алиқулов. марҳилаи чорякниҳоӣ нерӯсанҷиҳо аст ки идома дорад. албатта як қадами дигар барои роҳ ёфтан ба даври нимниҳоӣ мондааст ки варзишгаронам албатта эҳсос мекунанд ин марҳиларо ва барои як қадам мондан то ба марҳилаи навбатӣ роҳ пайдо кардан бояд ки бисёр дақиқиятро ҳифз кунанд ва кори худро беҳтару бештар ба роҳ монанд. Гулбасов, Паншер ҳоло инҷо пайи дарёфти мавқеият буд, аммо ҳарафи ӯ бештар инҷо мебинем ки пайи иҷрои амал аст. паҳлавони мо инҷо кӯшиш бештар карда истодааст ки аз ягон мавқеияте ки ба амал меояд бештар аз он истифода намояд ва корро дар ин замина анҷом диҳад. комилҷон Алиқулов бошад. ин паҳлавоне аст ки дар марҳилаи ҳаштякниҳоӣ тавонист ки Соатовро шикаст диҳад ва роҳи худро то ба ин марҳила расонад. то ин сонияҳо кори ягоне беҳтару шоистатар ба назар намерасад. албатта мо аз ин нигоҳ баҳогузорӣ кардаем ки ягон имтиёзи хубро мушоҳида накардем. боз ҳам пайи дарёфти мавқеият ва партофт инҷо томои нагеро истифода кард паҳлавони ӯзбекистонӣ, аммо ҳоло ягон имтиёз баҳогузорӣ карда намешавад. аммо аввалин Шидоро ба паҳлавони мо довари марказ нишон медиҳад. бояд ки Паншер, Гулбасов акнун корро ҷонобтар намояд. аммо бале инҷо мавқеият ҳаст барои Паншер, Гулбасов ва бояд партофро иҷро кунад. аммо на, инҷо ба мақсади ниҳоӣ наметавонад расад паҳлавони тоҷикистонӣ. Паншер, Гулбасов. акнун дар ин сонияҳои боқимонда ҳарду барои фишор овардан ва беҳтар корро ҷоноб намудан дар ҳамла ҳастанд. мехоҳанд ки пеш аз вақти асосӣ корро анҷом диҳанд. паҳлавони мо талош дорад дар ҳолати кор дар замин, аммо довар ҳоло рақобатро боз медорад. ҳолати кумиката, бале мавқеият ҳаст барои паҳлавони мо. инҷо метавонад аз усули худ
аз он нигоҳе ки дошт ва метавонист томои нагеро истифода барад ва каме корро натавонист ки ба таври шоистатар анҷом диҳаду партофти ки худ мехост онро анҷом диҳад. боз ҳам мавқеият ва партофти на чандон хуби Паншер Гулбасов. дар ин сонияҳо ки мо мушоҳида кардем, кори Гулбасов беҳтар буд, аммо акнун дақиқаҳои тиллоӣ ва ҳамон лаҳзаҳои тиллоӣ инҷо ба вуқӯъ меояд. як юко як имтиёзи ки дар аз ҷониби ин ҷудокорон албатта ки ба даст биёяд, метавонад ки онҳоро муваффақ гардонад. боз ҳам пайи дарёфти мавқеият ва аз гиребон бисёр хуб доштааст Паншер Гулбасов ва пойзании ӯ. инҷо боз пайи ҷустани амал ва партофт. аз ин тарзи усули ҷудокори мо рақиби ӯ Али Қулов бисёр хуб дарк кардааст услубу равиши кори ӯро ва мебинем ки пеш аз анҷоми усули Гулбасов рақиби ӯ пайи иҷроиши амал аст. ҳамакнун ин шидоҳо хатар дорад барои ҷудокори навраси мо ва инҷо боз ҳам ҳамон ҳолатҳои бенатиҷа, коре ки натиҷаеро ба даст намеорад ва довар ҳам инҷо бошад ишора мекунад ки дубора аз ҳолати росто паҳлавонон гӯштин бигиранд. бале, инҷо каме бояд наздиктар мекард, ҷавстар мекард худро паҳлавони мо ва ба як техникаи баланд ин иҷроишро дар амал татбиқ мекард. инҷо мураббӣ ба паҳлавони ӯзбекистонӣ ишора мекунад ки чӣ гуна бояд гӯштин бигирад. ва аз ин мавқеияте ки бисёр хуб тавонист инҷо Гулбасов Паншер истифода намояд. дар аввал инҷо паҳлавони ӯзбекистонӣ мехост ки партоф иҷро намояд, аммо аз баръакси он, яъне аз ҳолати аксуламал инҷо тавонист ки Гулбасов Паншер бисёр ба таври шоиста кор бигирад ва имтиёзи юкоро ба ҷайб бизанаду роҳи худро ба даври ним ниҳоӣ давом бахшад. бале, ҳарчанд шидоҳо кори ӯро мушкилтар сохта буданд ва метавонист ки як иштибоҳ аз идомаи сабқатҳо ӯро бенасиб созад. аз худ боварӣ дошт ва пай фишор буд, пай дарёфти мавқеият буд ва тавонист ки дар интиҳо худро хуб нишон диҳаду аз ин имконият бо самар истифода барад. акнун вазни то 57 килограмм миёни бонувон инҷо идома меёбанд.
Норбоев паҳлавони ӯзбекистонӣ бо ҷудогии сафед ва паҳлавони мо инҷо Исанбаева Фотима бо ҷудогии кабуд вориди рақобат мешаванд дар даври 4-1 ниҳоӣ. дар миёни албатта гурдофаридони мо яке аз он нафароне ки имрӯз қадамҳои аввалро устуворона мениҳад ин ҳамин Исанбаева Фотима аст ки корио дар рақобатҳои марҳилаҳои чӣ муқаддамотӣ чӣ 8-1 ниҳоӣ хело шоиста буд ва акнун бо як вазари инҷо пешсаф аст ӯ ва метавонад ки боз ҳам пайи дарёфти имконият бештар талош кунад. дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва чемпионати Тоҷикистон кори беҳтару шоистаи Фотима Исанбаеваро мо мушоҳида мекардем. он вазаре ки аз ҷониби довар баҳогузорӣ карда шуда буд ҳоло бекор мегардад ва аз ибтидо акнун ҳарду бояд ки барои касби имтиёз талоши худро анҷом диҳад ва Фотима Исанбаева аз як ҳолате ки аз берун пой зад ва ҳамон партофте ки рақибро анҷом дод тавонист ки ба ӯ аввалин вазареро дар ин сабқат биёрад. талоши паҳлавони мо инҷо ба мушоҳида мерасад барои доштан дар ҳолати кор дар замин, аммо боз дубора аз ҳолати росто акнун идома мебахшанд ва инҷо аз мавқеияте ки буд метавонист паҳлавони мо кор бигирад ва партоф намояд, аммо на, мунтазир шуд ки имконияти беҳтару шоистатар барои ӯ ба даст биёяд ва баъдан кори худро беҳтар анҷом диҳад. инҷо имконият аст барои лад додани даст ва ё худ бо тахтапӯш нигоҳ доштани ҳариф, аммо на, инҷо довари кишвари Кувайт рақобатро боз медорад ва дубора паҳлавонон росто муборизаро идома мебахшанд. ҳамакнун пайи дарёфти мавқеият ва инҷо кӯшиши паҳлавони мо каме аз даст дод, каме раҳо кард мавқеиятро ва гузошт ки ҳарифи ӯ мавқеи беҳтарро ба даст гирад. бояд инҷо Фотима Исанбаева нагузорад ки дар ин лаҳзаҳое ки акнун барои анҷоми вақти асосӣ кам мегарданд лаҳза ба лаҳза, кори ӯро мушкилтар созад. бояд ҳадди ақал ин имтиёзро ҳифз кунад, аммо на, инҷо ин ҳолате ки бисёр мураккаб аст барои паҳлавони мо. акнун Норбаева тавонист ки дар ҳолати бо тахтапӯш нигоҳ доштан ва инҷо сонияҳои поёнӣ идома меёбад ва акнун кори Фотима Исанбаева дар инҷо анҷом ёфт. афсӯс,
аввалин вазареро тавонист фотима ба даст биёрад ва то дақиқаи охир онро ҳифз кунад. аммо дар охир кори паҳлавони ӯзбекистонӣ шоистатар буд. кӯшиш мекард, фишор меовард ва ҳаминҳо буданд ки интиҳо ӯро муваффақ карду роҳашро ба даври нимниҳоӣ ҳамвор кард. акнун мегузарем ба вазни 63 килограмм миёни бонувон, он ҷое ки Муҳаммад Даминова паҳлавони мо бо ҷудогии кабуд ва паҳлавони ӯзбекистонӣ бо ҷудогии сафед, албатта дар 15 сонияи аввал тавонист ки паҳлавони ӯзбекистонӣ аз партофти аз имтиёзи иппон роҳи худро ба даври баъдӣ кушояду барои зинаҳои шоиста мубориза барад. дар ҳолати буғӣ кардан инҷо мебинем ки дар лаҳзаҳои аввал муваффақ шуд паҳлавони ӯзбекистонӣ. вазни то 70 килограмм. албатта миёни бонувон шумораи ками онҳо ба назар мерасад ва бештар як сабқат ва ду сабқат дар марҳилаҳои муқаддамотиву анҷом меёбад. инҷо дар ҳолати бо тахтапӯш нигоҳ доштан тавонист ки паҳлавони ӯзбекистонӣ Хударганова имтиёзи иппонро соҳиб шаваду дар ин рақобат дастболо гардад. бисёр осон барои ӯ даст дод ки дар ин сабқат ба муваффақият расад. бале, коргардонам инро бисёр зуд ва бисёр нозуку бисёр зебо ба мо пешниҳод мекунад. акнун ба вазни изофаи 70 килограмм миёни бонувон мо инҷо назар мекунем, ҷое ки паҳлавонон ҳам акнун нерӯсанҷиро идома мебахшанд. ҳар ду паҳлавон аз кишвари ба мо дӯст бародар ӯзбекистон инҷо рӯи гиле мебароянд. гулширин қаҳрамонова бо ҷудогии сафед ва элнора салимова бо ҷудогии кабуд вориди сабқат мешаванд ва ҳар ду ҳоло пайи дарёфти мавқеият ва анҷоми усул.
гулширин қаҳрамонова инҷо аз назари ҷисмонӣ каме беҳтар менамояд, чунки бинед ки вазни ӯ бештар аст аз нисбат ба Элнора Салимова. албатта дар бисёр аз маврид ин чизҳо барои паҳлавонон метавонанд ки кори онҳоро осонтар намоянд, аммо аз дигар нигоҳ метавон гуфт ки он паҳлавоне ки пурратар ва ба таври комил омода мешаваду машқу тамринҳои худро беҳтару хубтар ба роҳ мемонад, вазнҳои каме ҳам сангин наметавонад ки садди роҳи онҳо дар рақобатҳо гардад. инҷо шидои навбатӣ ба Қаҳрамонова нишон дода мешавад ки хатар ӯро бештар акнун таҳдид мекунад. инҷо Юко ба нафъи Салимова, Элнора ва ҳамакнун пайи нигоҳ доштани рақиб дар ҳолати кор дар замин танҳо ӯро муваффақ гардонд ки Юкои дуюмро ба даст биёрад. албатта 5 сония ин Юко аст, 10 сония имтиёзи Вазари ва 20 сония бошад имтиёзи Комили Ипонро барои ҷудокорон ба бор меорад. аммо на, инҷо лаҳзаҳои камтар будааст, аз 5 сония камтар. аз ин нигоҳ мебинем ки имтиёзи Юко бозпас гирифта мешавад. ҳамакнун боз ҳам талоши Элнора Салимова ва дар ҳолати лад додани даст ҳамакнун муваффақ мешавад ки дар баробари ҳамватани худ пирӯз шавад. бинед, бисёр соддаву осон тавонист ки дастро ба миёни пойҳои худ биёраду бо дасти худ фишор оварад ва пеш аз анҷоми вақти асосӣ корро анҷом диҳад. вазни ба изофаи 90 килограмм миёни мардон ҳамакнун ҷараён мегирад. ду паҳлавони мо Ахмедов Муҳаммадҷон бо ҷудогии сафед ва рақиби ӯ Мирзода Мунисҷон қарор мегирад. сонияҳои аввал ва мебинем ки то ин лаҳзаҳо кори ҳарду якранг аст. марҳилаи тасаллубахш аст дар вазни ба изофаи 90 килограмм. акнун пайи партофт ва анҷоми кори беҳтар Ахмедов инҷо танҳо бояд ки пояшро аз миёни пойҳои Мирзода раҳо бахшад, аммо на, ба ин муваффақ намешавад ва акнун
боз паҳлавонон аз ҳолати росто нерӯсанҷиро идома мебахшанд. мунисҷон мирзода инҷо мавқеияти беҳтареро пайдо кардааст. албатта барои ӯ партоф кардан осонтар аст, аммо ҳарифам ин чизро бисёр хуб дарк кардааст ва кӯшиш карда истодааст ки наздик нашавад ва дуртар рақобатро идома диҳад. акнун аз майдон ҳарду хориҷ мешаванд ва бояд ки аз маркази майдон дубора нерӯсанҷиро идома бахшанд. ва ҳарду инҷо довар аввалин шидоро нишон медиҳад. бояд ки акнун ҳарду фаъол бошанд ва сонияҳои ки боқӣ мондааст ба таври шоиставу беҳтар идома диҳанд ва пеш аз муҳлат корро анҷом диҳанд. ҳарду аз камари якдигар доштанд, аз камарбанди якдигар доштанд ва ин чиз намегузорад ки яке партофро анҷом диҳад. вале аз ҳамон нодуруст доштани мирзода ба он оварда расонид ки довар ба ӯ шидо нишон диҳад. талоши боз ҳам мирзода баҳри касби имтиёз, аммо ҳоло ба ин чиз муваффақ намешавад. мебинем ки кане кори ӯ дар ин лаҳзаҳо ба чӣ анҷом меёбад. қадду қомати мирзода мебинем ки бартариро ба бор меорад нисбат ба ҳариф, аммо наметавонад ки он чизе ки худ мехоҳад, мураббӣ мехоҳад, онро анҷом диҳад. ахмедов инҷо тавонист ки худро дифоъ кунад, аммо боз ҳам дар ҳолати кор дар замин инҷо мирзода кӯшиш дорад дар ҳолати бо гиребон буғӣ кардани ҳариф, аммо ҳоло довар рақобатро манъ мекунад. як иштибоҳ, як хатоӣ метавонад ки якеро инҷо роҳашро барои идомаи нерӯсанҷиҳо боз дорад ва дигареро бошад ба даври дигар роҳашро идома диҳад. дақиқаҳои тиллоӣ акнун идома меёбанд. то ҳол имтиёзе аз ҷониби ин ду паҳлавонро мо мушоҳида намекунем. дар ҳолати кумиката аз гиребон ҳарду доштанд, акнун аз камарбанд пай иҷрои амал инҷо ахмедов тавонист ки муваффақ шавад ва имтиёзи юкоро ба даст биёрад. ҳамин кофист ки дар ин рақобат ӯ дастболо гардад. барои нишони биринҷӣ метавонад акнун ахмедов муборизаи худро идома диҳад. паҳлавони бо ҷудогии сафед
акнун марҳилаи тасаллубахш инҷо идома дорад ва мебинем ки Шариф аввалин имтиёзи вазареро дар баробари рақиби худ Абдураҳмонов ба даст меорад. Абдураҳмонов бо ҷудогии Кабуд ва Шариф Асмар бошад бо ҷудогии Сафед. акнун пайи дарёфти гиребони ҳариф инҷо мубориза буд Абдураҳмонов, аммо на. боз ҳам пайи доштани ҳариф аз гиребон ва партофти ҳаллу ки беруна. боз ҳам аввалин шуда дар ин ҷо талошҳои Асмар Шарифро мо мебинем ва бозону нишастану партофт кардан. бисёр бо болои шона партофти хуберо тавонист ки анҷом диҳад ва вазаре бас ва ба он оварда расонид ки имтиёзи понро ба бор биёрад. албатта фаъолии ӯ аз ибтидо ба чашм мерасид, пайи иҷроиши амал буд ва дар интиҳо кори ӯро ҳамин фаъоливу фишорҳо натиҷа бахшу беҳтар сохт. он ҳолате ки дар бо зону нишастану партоф кардан бо сари шона ба мо нишон дода шуд. акнун инҷо паҳлавони ӯзбекистонӣ Эргашев бо ҷудогии Сафед ва Ҳаётов паҳлавони тоҷикистонӣ нерӯсанҷиҳоро дар даври нимниҳоӣ вазни ба изофаи 90 килограмм идома медиҳанд. Санҷарбек Эргашев паҳлавони ӯзбекистонӣ бо гуфтем хилати Сафед ва Ҳаётов Сафиаллоҳ бо ҷудогии Кабуд. акнун идома ин нерӯсанҷиҳоро дар ин ҷуфт мо мушоҳида мекунем. ҳарду имконият доранд барои партофти ҳамдигар, аммо мавқеияти беҳтарро ин ҷо мебинем ки Эргашев Сафиаллоҳ Эргашев Санҷарбек пайдо кардааст. аз боло доштан барои ӯ имконияти беҳро меорад ва тавонист ки ин усулро то анҷом
хуб оварда расонад ва имтиёзи комили понро бо такя аз ин усули анҷомдодаи худ ба даст биёрад. албатта тавонист ки мавқеиятро хуб дарёфт кунад ва нагузорад ки ҳариф зидди ҳамла ё чизеро бархилофи кори ӯ анҷом диҳад. Raqobatli navbatdagi harakatlarning ko'yi vazni jami 90 kilogramm marhalaning nihoi judokor bozorgi safed qashqadaryo Tojikiston Abdurahimov Sharifzoda boshqaruvchi bozorgi kabul qashqadaryo Tojikiston Temurshov Vazirov Dadami yakun marhalaning chorak nihoi vazni mototsikletlar o'ynamoqda. Judokor bozorgi safed qashqadaryo Tojikiston Nasibek Toshkent boshqaruvchi bozorgi kabul qashqadaryo Tojikiston Yertai Sharqaray. дӯстони азиз ба рақобатҳои ҷудо идома медиҳем. ба марҳилаи нимниҳоӣ ҳанӯзам дар вазни ҷамъи 90 килограмм мо мутаваҷҷеҳ мешавем ки ҳоло Шарифзода ва Вазиров ду намояндаи Тоҷикистон бо якдигар баҳри роҳ ёфтан ба финали ин вазн талош мекунанд. ҳоло мебинем ки акнун инҷо талошҳои Вазиров баҳри дарёфти имтиёз бидуни натиҷа аст ва аллакай Вазиров як огоҳӣ низ дорад ва акнун шидои дуюм низ ба Вазиров дода мешавад ва акнун ӯ боз ҳам бештар талош мекунад, чунки аллакай ду огоҳӣ дорад ва акнун бояд таваккал кард. Таваккал баҳри дарёфти имтиёз, таваккал баҳри дарёфти партофт ва ҳамин тавр ҳам мекунад Вазиров ва мебинем ки Темуршо Вазиров дар ин фурсат барои Абубакр Абдураҳмонов албатта мушкилӣ эҷод кард, аммо натавонист ки имтиёзро касб кунад. Бар сурат ҳоло вақт аст. Вазиров бояд фаъол бошад рӯи гилем то дигар довар ба огоҳӣ нишон надиҳад ва танҳо баҳри дарёфти имтиёз талош намояд. боз ҳам мебинем ки аз гиребуни Шарифзода мегирад инҷо Темуршо Вазиров. талошҳои навбатӣ аз ҷониби Абубакр. акнун ҳарду инҷо мебинем ки якдигарро доштанд. пойзаниҳо аз ҷониби ҳарду ба назар мерасад ва акнун инҷо боз ҳам талош меварзад. боз ҳам талош мекунад Темуршо Вазиров то партофтро иҷро намояд, аммо мебинем ки боз ҳам инҷо муваффақ намешавад. албатта рақиби Темуршо Абубакр низ сангин вазн аст ва партофт кардан ҳам бисёр мушкил аст. аммо дар ин миён агар мо боз ба Темуршо назар афканем, ӯ низ албатта нисбат ба Абубакр ҳеҷ каме надорад. ба ҳамин тартиб ҳамеша рақобатҳо миёни сангинвазнҳо ҷолиб дидани сурат мегирад ва ҳоло низ мебинем ки чӣ гуна мухлисон аз рақобати Темуршо ва Абубакр ҳаловат бурда истоданд. дастгирии мухлисон низ метавонад ки ба ин ду ҷудокор албатта рӯҳияи тоза низ бахшад. ва акнун инҷо мебинем ки дар ҳамин фурсат Темуршо Вазиров чӣ гуна муваффақ мешавад ки ба Абубакр монеъ эҷод кунад. албатта ӯро ба замин партофт хост ки имтиёзи асаи комиро кор кунад, аммо муваффақ нагардид. мухлисон ҳам бо телефон инҷо ин рақобатро ба навор мегиранд ва ҳам кӯшиш мекунанд ки ин ҷудокоронро дастгирӣ кунанд. боз ҳам талошҳои навбатӣ аз ҷониби Темуршо Вазиров. ҳоло инҷо мебинем кӯшишҳои ҳардуро. агар Темуршо Вазиров ё худ ҷудокори бо хилати сафед баромад дошта, яъне Шарифзода пирӯзӣ ба даст сурат, пас метавонанд ки онҳо дар марҳилаи нимниҳои мусобиқа бо Асмар Шариф бо намояндаи дигари кишвари мо дар марҳилаи ниҳоӣ албатта рақобат кунанд. боз ҳам инҷо мебинем талошҳои Темуршо Вазировро ва акнун инҷо дар ҳамин фурсат мебинем ки муваффақ намегардад Темуршо Вазиров. ду огоҳӣ дорад. Шарифзода низ фаъол аст ва
акнун инҷо огоҳӣ нишон дода мешавад ба Шарифзода ҳам аз ҷониби довар. албатта фаол буд Темуршо Вазиров, талош кард баҳри дарёфти имтиёз. аз ҳамлаҳои рақиб мегурехт Абдурофе Шарифзода ва ба ҳамин тартиб ба огоҳӣ низ дода. ҳоло ҳарду акнун даст ба гиребони якдигар шуданд. талошҳои ҳарду поизаниҳо инҷо ба назар мерасад ва мебинем ки кадоме муваффақ мешавад ки инҷо акнун партофт кунад. аз пушт меқапад акнун инҷо Шарифзода ва акнун дар ҳамин фурсат мебинем ки дар партобе ки буд муваффақ намешавад Абдурофеи Шарифзода. ва акнун инҷо як имтиёзи юкон низ дода мешавад ба Вазиров. аз зидди ҳамла кор гирифт ва Темуршо Вазиров тавонист ки як имтиёзи юкоро низ ба даст орад. 32 сония дигар боқӣ мондааст. бояд талош намояд акнун Шарифзода. метавонад ки бо ҳамин имтиёз ба финал равад. Темуршо Вазиров. ҳоло инҷо ҳамин партобе ки буд бори дигар довар мутаваҷҷеҳ мешавад. албатта аз наварҳои сус карда шуда дигар довароне ки ҳастанд ин ҳолатро ба довари асосӣ шаҳр медиҳанд ва мебинем ки қарори ниҳоӣ чӣ гуна хоҳад буд. ва бибинед ки бале инҷо партов аз ҷониби Шарифзода буд, аммо ба Вазиров дода шуд. баъдан инро доварон худ низ пайхас карданд ва имтиёзи юкоро ба Шарифзода медиҳанд. 16 сония дигар боқӣ мондааст. пешсаф аст Абдурофе Шарифзода. ва ба ҳамин тартиб 5 сония дигар боқӣ мондааст. дигар Темуршо Вазиров имконияташ камтар мешавад. шидо ба Шарифзода дода мешавад, аммо ин 5 сония дигар наметавонад ки нақши муҳим бозад. ва ба ҳамин тартиб пирӯзӣ насиби Абдурофе Шарифзода мешавад ва ӯ роҳи худро ба финали вазни ҷамъи 90 килограмм ҳамвор мекунад. Шарифзода тавонист ки пирӯзиро ба даст орад ва ба финал барояд. акнун аз наврои такрорӣ мебинем ки инҷо коргардони мо Зиёвиддин Сафаров пешниҳоди мо шумо мегардонанд ва дар ин фурсатҳо бибинед ки чӣ гуна партобе ки анҷом намуд бо ҳамин имтиёзи юко Абдурофе Шарифзода тавонист ки ба пирӯзӣ низ бирасад. ба рақобати дигар мутаваҷҷеҳ мешавем тамошобинон азиз. дар вазни то 81 килограмм ба рақобати тасаллубахш. ва мебинем ки инҷо Икромов ва Нематов бо якдигар сабқа доранд. Рошид Нематов яке аз ҷудокороне аст ки аллакай дар арсаи байналмилалӣ аз худ дарак додааст ва бо ҷудогии кабуд ҳоло нерӯсанҷӣ карда истодааст ва Икромов бошад бо ҷудогии сафед. ва аллакай мебинем ки як имтиёзи юко инҷо барои Нематов ба даст меояд. боз ҳам ин ду ҷудокор акнун талошҳоро идома медиҳанд. фаул аз Нематов, Рошид Нематов. боз ҳам инҷо мебинем ки рақибро ба замин меафтонад ва акнун инҷо аз замин кор мегирад Нематов ва мебинем ки Икромов низ дар ин фурсат иҷоза намедиҳад. аз Амирхон Собиров дар марҳилаи чаҳорякниҳои шикаст хурд Рошид Нематов аз намояндаи Ӯзбекистон ва ба даври тасаллубахш рафт. ҳоло инҷо огоҳӣ ба Икромов нишон дода мешавад. Исомиддин Икромов бошад. аз Бобур Кучкаров аз намояндаи Ӯзбекистон дар марҳилаи чаҳорякниҳои шикаст бурда буд. ҳоло Исомиддин Икромов инҷо талош мекунад.
ва мебинем ки акнун гарчане ки Исомиддин талош кард, аммо имтиёзи дигари Юкоро ба даст меорад Рошид. ҳоло бояд акнун кеманаи худро дуруст кунад. инҷо Исомиддин Икромов. болотар гуфта гузаштем ки Рошид Нематов аз ҷудокороне аст ки аллакай дар арсаи байналмилалӣ тавонистааст ки соҳиби медалҳо бишавад дар синну соли худ. имрӯз низ дар ҳамин вазн дар қатори яке аз будуаён аз мери ҷудокорони мо буд, аммо дар марҳилаи чаврак ниҳоӣ гуфтем аз намояндаи Ӯзбекистон таври ғайри чашмдор шикаст хӯрд. аммо ӯ мехоҳад ки имрӯз бемедал мусобиқаро ҷамъбаст накунад. ба ҳамин хотир дар рақобати тасаллубахш мебинем ки чӣ гуна фаул аст. талошҳо аз ҷониби Икромов. Исомиддин Икромов инҷо гарчане ки талош варзид, аммо натавонист ки касби имтиёз кунад. хастагӣ дар чеҳраи ҳарду ҷудокор дида мешавад. боз ҳам инҷо мебинем кӯшишҳои ҳарду ҷудокорро. аз гиребони рақиб сахт мегирад инҷо Нематов. Рошид ҳоло акнун аз миёни Икромов ҳам сахт дошт, аммо натавонист ки партобро иҷро намояд. ба ҳар сурат инҷо мехоҳад ки усули буғӣ карданро истифода кунад Исомиддин Икромов. талошҳои ӯ аммо бенатиҷа. хастагӣ нисбат ба Рошид аз ҷониби Исомиддин Икромов дида мешавад. ҳоло акнун инҷо бояд пироҳани худро низ дуруст кунад. Нематов ба рақобат омода шавад, довара низ ишора мекунад. ва боз ҳам акнун ин ду ҷудокор, ин ду ҷудокори ҷавоне ки албатта дар оянда метавонанд яке аз ғунҷаҳои умед дар кишвари мо бошанд, рақобатро идома медиҳанд. касе ки ғалаба кард барои медали биринҷӣ бегоҳӣ имрӯз рақобатро идома медиҳад. албатта ҳоло инҷо мебинем ки Рошид Нематов бо 2 имтиёзи Юко пешсаф аст. 53 сония дигар боқӣ мондааст. агар дар ин муддати кӯтоҳ натавонад ки ба рақобат баргардад Исомиддин Икромов, пас ӯ мақоми ҳафтумро касб мекунад. ду Рошид барои медали биринҷии муборизаро идома медиҳад дар рақобатҳои ниҳоӣ. албатта боз ҳам инҷо мебинем ки дасти якдигарро аз остин мегиранд ин ду ҷудокор. фурсат пайдо мешавад ва мебинем ки аз пушти пӯи Нематов хост ки ӯро албатта ба пушт афтонад Исомиддин Икромов, аммо чунин нашуд. баъоло бинед ки акнун чӣ гуна инҷо усулеро мехоҳад кор барад, усули буғӣ кардан албатта барои Исомиддин Икромов. аллакай бори дуюм аст ки ҳамин кӯшишро карда истодааст, аммо наметавонад ки то ба охир ин усулро анҷом бидиҳад ва касби имтиёз кунад. албатта хаста гардидааст. яке аз сабабҳо шояд ҳамин бошад. талошаи навбатӣ мебинем ки боз ҳам инҷо муваффақ намешавад. 5 сония дигар боқӣ мондааст. ба ҳамин тартиб Рошид Нематов дар вазни то 81 килограмм тавонист ки бо 2 имтиёзи Юко муқобили Исомиддин Икромов пирӯзӣ ба даст орад ва роҳи худро барои мубориза барои медали биринҷӣ идома бидиҳад. умедвор ҳастем ки дар мубориза барои нишони биринҷӣ низ Рошид метавонад ки муваффақ шавад ва боз ҳам дар ҷоми осиё миёни наврасон тавонад ки ба хазина медалҳои ҷудокорони мо як медали дигарро замъ кунад. наврои сӯз кардашударо тамошо мекунем ва мебинем ки чӣ гуна 2 имтиёзи Юкоро ба даст овард инҷо Рошид Нематов. ба рақобати дигар мутаваҷҷеҳ мешавем. тамошобинони азиз, ин ҳам рақобати тасаллубахш вазни 81 килограмм аст. Акрамов ва Аликулов акнун инҷо бо якдигар талош хоҳанд кард.
аликулов бо ҷудогии кабуд аз кишвари ӯзбекистон аст. Акрамов бошад бо ҷудогии сафед аз кишвари мо тоҷикистон аст. комилҷон аликулов дар рақобати чаворякниҳоӣ аз панчер гулбасор аз намояндаи кишвари мо шикаст хӯрда буд ва ҳоло бибинед ки чӣ гуна як талоши бисёрам хуб аз ҷониби Акрамов анҷом дода мешавад. Акрамов дар рақобати чаворякниҳоӣ ҷудокори кишвари мо аз Суҳробҷон Камолов аз намояндаи дигари кишвари мо шикаст хӯрда акнун ҳоло рақобатро дар марҳилаи тасаллубахш идома дода истодааст. фишор оварда истодааст Акрамов ба рақиб ва Комилҷон Аликулов. дар рӯзи якуми мусобиқа нисбат ба дигар ҷудокорон аз кишварҳои мухталиф бештар ҷудокорони ӯзбек дурахшиданд ва маҷмӯи медалҳоро онҳо ба даст оварданд. баъдан ҷудокорони кишвари мо низ аз худ дарак дода пас аз ӯзбекҳо медалҳои дигарро бештар ба даст оварданд. ҳоло мебинем ки ҳар ду ҷудокор аз миёни якдигар қапиданд ва касе қуввату касе ки дар ҳамин фурсат муваффақ бошад метавонад ки касби имтиёз кунад. ва дар ҳамин фурсат мебинем ки ҷудокори ӯзбек хост ки партофро анҷом медиҳад. Аликулов, Комилҷон аммо дар ҳамин фурсат муваффақ нагардид. боз ҳам ба чашмони якдигар менигаранд, боз ҳам мавқеият меҷӯянд ки гиребони якдигарро бигиранд, остинҳои якдигарро биқапанд, пойзаниҳо бошад аз ҷониби ин ду ҷудокор. албатта ҳамаш баҳри дарёфти имтиёз, ҳамаш баҳри он аст ки яке аз онҳо рақобатро барои медали биринҷӣ идома бидиҳанд. ва дар ин фурсат мебинем ки акнун ҷудокори ӯзбек андаке фаъолтар ба назар мерасад ва боз ҳам аз миёни ҷудокори мо қапидааст Акрамовро ва акнун Акрамов инҷо метавонад ки бо имтиёзи ипон тавонад ки Комилҷон Аликуловро шикаст бидиҳад. бубинед ки чӣ гуна аз зидди ҳамла кор буд ҷудокори кишвари мо Акрамов. гарчанде ки мехост Комилҷон Аликулов инҷо партоб иҷро намояд, аммо Акрамов тавонист ки аз зидди ҳамла бисёрам хуб истифода кунад, аз ақли худ кор бурд ва бубинед ки чӣ гуна ба тахтапӯш инҷо афтонид Комилҷон Аликуловро. бисёрам яке аз партофтҳои ҷолиб дар рақобатҳои рӯзи дуюми ҷоми осиёӣ ба ҷудо миёни наврасонро маҳз дар ҳамин рақобат мебинем. пирӯзӣ насиби Акрамов мешавад ва ҷудокори мо акнун барои медали биринҷӣ рақобатро идома медиҳад. бояд аз лаҳзаи такрор мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна аз зидди ҳамла кор буд ва чӣ гуна ба тахтапӯш рафтонид Комилҷон Аликуловро. ин аз партофти ҳалол, ин аз партофти ипон ва ин аз зуру тавони ҷудокори тоҷик. мухлисон низ аз ин партофти имтиёзи ипоне ки дошт Акрамов бисёрам хуш қабул мекунад. ба рақобатҳои марҳилаи нимниҳои вазни 81 килограмм мутаваҷҷеҳ мешавем. тамошобинони азиз, ду намояндаи ӯзбекистон Кучкаров ва Собиров бо якдигар акнун инҷо баҳри роҳ ёфтан ба финали ҳамин вазн талош мекунанд. Собиров бо ҷудогии кабуд ва ҳамчунин Кучкаров бо ҷудогии сафед рақобат мекунанд. ниёз Асматбеков аз Тоҷикистон довари асосӣ дар ин рақобат аст. Бобур Кучкаров ва ҳамчунин Амирхон Собиров. Амирхон Собиров дар марҳилаи чаворякниҳоӣ бар Рошид Неъматов тавониста буд ки пирӯзӣ ба даст орад. яке аз ҷудокорони бисёрам умедбахши моро шикаст дод дар ҳамин марҳила.
Кушкаров бобур бошад, бар Икромов пирӯзӣ ба даст оварда буд. Ҳоло бинед ки инҷо акнун усули лат доданро истифода мекунад. Собиров, Амирхон Собиров, аммо муваффақ нагардид. Аз ӯ раҳоид ҳамватанаш. ҳарду ҳам аллакай як огоҳӣ доранд, ҳам Кушкаров, ҳам Собиров. ва инҷо мо рақобати ду ҷудокори ӯзбекро мебинем ки баҳри роҳ ёфтан ба финал талош меварзанд. ва акнун мебинед ки инҷо усули Мусаи Комиро меқапад. Собиров, сурам хуб, инҷо бояд дурусттар ин амалро иҷро кунад. Аллакай ҳисоб шурӯъ шуд. Аллакай як имтиёзи юко ҳаст барои Амирхон Собиров. то ҳанӯз раҳо ёфта наметавонад. Инҷо Бобур Кушкаров. ва акнун инҷо мебинем ки раҳо ёфт. бар сурат як имтиёзи юкоро ба даст меорад Амирхон Собиров аз ҳамин усули Мусаи Коме ки дошт ва баъдан рақибло лат дод ва ӯ низ таслим шуд ва пирӯзӣ насиби Амирхон Собиров мешавад. ва финал меравад Амирхон Собиров. Бобур Кушкаров бошад, таслим шуд ва ӯ бошад муборизаро барои нишони биринҷӣ идома медиҳад ва бо Рошид Неъматов бо ҷудокори кишвари мо сабқат мекунад. биёед ба наворои сус карда шуда мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна рақибро дар ҳолати сайкуми нигоҳ дошт ва чӣ гуна баданро лат дод ва дар ҳамин фурсат бинед ки таслим шуд. Бобур Кушкаров ва маҳз ҳамин лат додан аз ҷониби Амирхон Собиров буд ки пирӯзӣ ӯро дар ин рақобат таъмин намуд ва ӯ ба финал рафт. аввалин шуда дар вазни 81 килограмм роҳи худро ба финал ҳамвор мекунад Амирхон Собиров. ба рақобати дигари марҳилаи нимниҳоӣ мутаваҷҷеҳ мешавем ки Камолов ва Гулбасор, ду намояндаи кишвари мо, ҳоло рақобат мекунанд. Соҳробҷон Камолов ва ҳамчунин Панчер Гулбасор. талошо аз ҷониби Камолов аст. Соҳробҷон Камолов ки дар рақобати аввали худ Шоҳҷаҳон Пардаев аз Ӯзбекистон, яке аз ҷудокорони умедбахши ин кишварро шикаст дода буд. ва ҳоло бинед ки акнун рӯи замин кор мекунад, пои рақибро гирифтааст, аммо муваффақ намешавад ки касби имтиёз кунад. худро раҳонид дар ҳамин фурсат Панчер Гулбасор. дар рақобати аввали марҳилаи нимниҳоӣ мо рақобати ду ҷудокори ӯзбекро дидем ва макнун дар рақобати дигари марҳилаи нимниҳоӣ рақобати ду ҷудокори тоҷикро мебинем. дар финал аллакай Амирхон Собиров ҳаст ва интизор аст ки Камолов ё Панчер Гулбасор ба финал мебароянд ва онҷо мо бегоҳӣ имрӯз рақобати ҷудокори тоҷик ва ӯзбекро дар финал тамошо хоҳем кард. бар сурат ҳоло мо таваҷҷӯҳ худро ба ин рақобат боз ҳам идома медиҳем. дасти якдигарро инҷо мебинем ки доштанд ин ду ҷудокор аз кишвари мо. албатта талошо баҳри дарёфти мавқеят ва касби имтиёз аст. Панчер Гулбасор дар ҳамин фурсат бинед ки чӣ гуна акнун Камоловро дар ҳолати ногувор мегузорад, пои ӯро доштааст, аммо метавонад ки аз ин фурсат раҳо ёбад. Камолов Соҳробҷон ва тавонад ки Панчер Гулбасорро дар ҳолати ногувор бозгузорад. касе ки ҳоло дар ин марҳила рақобатро бозад дар мубориза барои нишони биринҷӣ бо ҷудокори худи кишвари мо сабқат хоҳад кард. муборизаро идома медиҳанд Камолов ва Панчер Гулбасор. ҳар ду остини якдигарро сахт доштанд.
ва мебинем ки дар ҳамин фурсатҳо пойзаниҳо аз ҷониби Панчер Гулбасор ба назар мерасад. ва акнун ин ҷо пойзаниҳоро идома медиҳанд ҳам Камолов ва ҳам Панчер Гулбасор. ва дар ин рақобат мебинем ки акнун ҳоло аз миёни рақиб меқапад Камолов, як чархиш, боз ҳам як чархиши дигар. акнун инҷо мехоҳад ки ҳолати буғӣ карданро истифода кунад, аммо дар ин миён бинед ки чӣ гуна худро муҳофизат карда истодааст Панчер Гулбасор. аммо таслим шудани нест. Панчер Гулбасор, Камолов бошад инҷо фишорро идома медиҳад. инҷо кӯшиш карда истодааст ки дасти рақибро раҳо кунад то муваффақ бигардад, аммо намешавад. бисёрам хуб аз худ муҳофизат кард Панчер Гулбасор, аммо хастаам гардид аз фишорҳои Суҳробҷон Камолов. огоҳӣ нишон дода мешавад инҷо ба Панчер Гулбасор. баҳри оне ки ӯ гӯшти нагирифта истодааст, кам фаул аст. дар рақобат бояд фаул буд. яке аз қоидаҳои асосӣ дар ҷудо ин фаул будан дар рақобат аст. ва акнун мебинем ки боз ҳам инҷо Суҳробҷон Камолов метавонад ки як имтиёзи ва заҳри кор кунад. бисёрам хуб инҷо Афтонид ҳоло дар ҳолати асайкомӣ нигоҳ медорад. ва мебинем ки ба ҳар ду як имтиёзи ва заҳри дода мешавад. аз аксулҳуҷум низ бисёрам хуб кор мекунад Панчер Гулбасор. на онҷо акнун мебинем ки имтиёзи ипон аст. на ва заҳри ва асайкоме ки Гулбасор дошт он низ ҳисоб карда намешавад. имтиёзи ипон дода мешавад ба Суҳробҷон Камолов. ва тавонист ки пирӯзӣ ба даст орад ва роҳи худро ба марҳилаи ниҳоии мусобиқа ҳамвор намояд. пирӯзӣ насиби Суҳробҷон Камолов мешавад. дар финал акнун бо Амирхон Собиров аз Ӯзбекистон Суҳробҷон Камолов сабқат хоҳад кард. ба рақобатҳо миёни бонувон мутаваҷҷеҳ мешавем акнун тамошобинони азиз. дар вазни 57 килограмм Рустамҷонова бо Исанбаева. Рустамҷонова аз Ӯзбекистон бо ҷудогии сафед ва Исанбаева бо ҷудогии кабуд аз кишвари мо. рақобати марҳилаи 4 ниҳоӣ аст. мубориза барои роҳ ёфтан ба марҳилаи нимниҳоӣ вазни 57 килограмм. талошҳоро идома медиҳанд ин ду ҷудокорбону ва мебинем ки акнун Рустамҷонова инҷо аввалин шуда аз гиребуни Исанбаева мегирад. қомати баландтар дорад ҷудокори мо Исанбаева Фотима ва метавонад ки аз дастони дарози худ аз қомати баланди худ инҷо ки нисбатан сарвиноз Рустамҷонова аз Ӯзбекистон аз ӯ дида дар ҳамин фурсат яъне ки бартарӣ надорад, ӯ тавонад ки бартариро ба даст орад. аммо бинед ки чӣ гуна инҷо дар ҳолати ногувор мегузорад Фотима Исанбаеваро.
Сарвиноз Рустамҷонова. Пӯи Фотимаро доштааст, аммо мебинем ки дар ҳамин фурсат чӣ гуна Исанбаева таслим шуд ва пирӯзӣ бошад насиби Сарвиноз Рустамҷонова мешавад. роҳи худро ба марҳилаи нимниҳоӣ ҳамвор мекунад Сарвиноз Рустамҷонова. Фотима Исанбаева бошад рақобатҳоро дар марҳилаи тасаллутбахш идома медиҳад. аз як амалкарде ки дошт Рустамҷонова бинед ки чӣ гуна аз пӯи Фотима гирифт ва чӣ гуна баъдан ӯро маҷбур кард ки таслим шавад. намояндаи Ӯзбекистон Сарвиноз Рустамҷонова инҷо пирӯзӣ ба даст меорад ва роҳи худро ба марҳилаи нимниҳоӣ ҳамвор мекунад. барои Фотима бошад рақобатҳои тасаллутбахш аст ва ӯ муборизаро идома медиҳад. ба рақобатҳои дигар мутаваҷҷеҳ мешавем. тамошобинон азиз, боз ҳам рақобатҳои бонувон аст. Омонкелдева аз Ӯзбекистон бо ҷудогии сафед ва Маҳмад Аминова бо ҷудогии кабуд аз кишвари Тоҷикистон дар вазни 63 килограмм рақобатро идома медиҳанд. ва инҷо бинед ки аллакай як имтиёзи ба зари ва як имтиёзи юкои дигарро ба даст мерад. рақибро дар ҳолати асайкавӣ нигоҳ медорад Омонкелдева ва метавонад ки аллакай пирӯзиро дар чанд сония ба даст орад намояндаи кишвари Ӯзбекистон. бисёрам дар ҳолати ногувор нигоҳ дошт ҷудокори моро ва бинед ки чӣ гуна пирӯзиро низ ба даст овард Омонкелдева. бисёрам фаъолона рақобатро оғоз кард ва бисёрам фаъолона тавонист ки онро ба анҷом расонад ва пирӯзиро низ насиби хеш гардонад. боз ҳам ба рақобатҳои бонувон идома медиҳем. дар вазни 70 килограмм Хударганова ва Давлатова ду намояндаи Ӯзбекистон. аллакай дар оғози рақобат мебинем ки Хударганова имтиёзи вазариро кор мекунад. аллакай Давлатоваро нимпаҳлӯ афтонид. аллакай бартариро дар оғози рақобат соҳиб шуд. аммо Давлатова низ инҷо талошҳоро идома медиҳад баҳри дарёфти имтиёз. ба ҳарду инҷо довар акнун шидо медиҳад, ҳам ба Хударганова ва ҳам ба Давлатова. боз ҳам мебинем ки рақобат ҷолибтар мешавад, ҳарду ҷудокор фаъолтар мешаванд. гарчанде ки Хударганова аллакай бартариро дорад, аммо Давлатова низ инҷо талошҳоро идома медиҳад, чунки ӯ ҳоло нисбат ба Хударганова ҳақӣ мондааст, чунки як базаре дорад аллакай Хударганова. ва мебинем ки инҷо ҳатто аз Ӯзбекистон он намояндагоне ки ҳоло дар маҷмӯи варзиши қасри теннис ҳузур доранд дастгириро идома медиҳанд. албатта Хударгановаро дастгирӣ карда истоданд. талошаи навбатӣ боз ҳам инҷо ҳарду муваффақ намегарданд, ҳам Хударганова ҳам Давлатова, аммо фишоровариро идома медиҳад инҷо Хударганова. ва мебинем ки аз худ бисёрам хуб муҳофизат карда истодааст Давлатова ва ин кӯшишҳое ки Хударганова дошт бидуни натиҷа аст. ҳоло вақт бештар аст, имкониятҳо низ бештар аст.
давлатова метавонад ки ба рақобат баргардад ба шарте ки ӯ дар рӯи гилем худро фаул нишон бидиҳад. ҳоло акнун инҷо мебинем давлатова талош карда истодааст. аллакай ду огоҳӣ дорад давлатова. акнун бояду таваккал кунад. бо як имтиёзи ба зари аз рақиб хафо мондааст. ду шидо дорад. танҳо роҳи таваккал барои давлатова боқӣ мондааст. ва мебинем ки ӯ фаул мешавад. ҳамла карда истодааст ба самти Хударганова. Хударганова бошад кӯшиш карда истодааст ки аз ҳамлаҳои рақиб андаке фирор ҳам кунад ва мебинем ки ақимнишинӣ аз ҷониби Хударганова дида мешавад. аммо талошҳои худро идома медиҳад Давлатова. аз гиребони рақиб меқапад ҳоло Давлатова. ва акнун инҷо бибинед ки чӣ гуна дар ҳолати ногувор Хударгановаро нигоҳ медорад. аммо инҷо ипон ба Хударганова нишон дода мешавад. шояд аз зидди ҳамла истифода бурд Хударганова. бале Давлатова инҷо ҳамларо оғоз кард, аммо аз зидди ҳамла Хударганова истифода бурд. як имтиёзи ва зарари дигарро ба даст овард ки мубаддал ба имтиёзи ипон шуд ва тавонист ки роҳи худро ба марҳилаи минбаъда ҳамвор кунад. биёед аз лаҳзаҳои такрор мутаваҷҷеҳ мешавем ки дар ҳамин фурсат чӣ гуна имтиёзи нахустини ва зариро касб кард Хударганова. баъдан дар ин фурсати дигаре ки хост ҳуҷум кунад Давлатова, боз мебинем ки аз аксор ҳуҷум чӣ гуна истифода бурд Хударганова ва тавонист ки як имтиёзи ва зарри дигарро касб намояд. ба рақобатҳои вазни ҷамъи 70 килограмм мутаваҷҷеҳ мешавем. Садилоева ва Салимова ду намояндаи Ӯзбекистон ҳоло акнун бо якдигар талош карда истоданд. умуман дар вазни 70 килограмм се ҷудокор иштирок дорад ва ҳар се ҷудокор низ имкони ба даст овардани медалро доранд дар вазни ҷамъи 70 килограмм. Элнора Салимова, Умида Садилоева. рақобат баҳри роҳ ёфтан ба финал аст. ҳоло мебинем ки акнун Садилоеве ки бо ҷудоги сафед ва Салимова ки бо ҷудоги кабуд инҷо рақобатро оғоз карданд. ҳарду инҷо фурсат ҷуста истоданд то гиребони якдигарро биқапанд. дар ин миён кидастони дарозсар дорад Садилоева. аввалин шуда гиребони Салимоваро мегирад, аммо дар ин фурсат бинед ки Салимова ки андаке чусту чолоктар аст метавонад ки Умидаро дар ҳолати ногувор гузорад. ҳоло акнун бибинед дар замин нигоҳ медорад, ҳолати осаи коми аст. аллакай 5 сония, 6, 7, ду имтиёзи юко ҳаст, 8, 9, як имтиёзи вазари ва акнун дигар Умида Садилоева тамом. дигар ӯро мебинем ки аз чанголи рақиб раҳо шуда наметавонад ва аз имтиёзи осаи коми истифода бурда пирӯзиро Элнора Салимова ба даст меорад ва роҳи худро ба марҳилаи ниҳоии мусобиқа ҳамвор мекунад. бояд ба лаҳзаҳои такрор мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна дар ҳамин фурсат бо ҷусту чолокии худ ҷафз шуд ба рақиб, ӯро афтонид ва баъдан фурсати муносибро ҷӯё шуд, онро дарёфт кард ва мебинем ки чӣ гуна рақибро дар чанголи хеш гирифт Элнора Салимова ва ба мин тартиб тавонист ки то ба охир 20 сония ӯро дар замин нигоҳ дорад ва ба мин тартиб пирӯзиро низ ба даст орад. имрӯз рақобатҳо миёни наврасон ба анҷом мерасанд. тамошобинони азиз ва пагоҳ бошад рақобатҳо миёни ҷавонон боз оғоз мегардад. ду рӯзи дигар боз мо рақобатҳои ҷавононро дар қасри теннис ва маҷмӯи варзишёбии шаҳри душанбе хоҳем дид ва мебинем ки мухлисони зиёд низ ҳам дар рӯзи аввал ва ҳам дар рӯзи дуюм баҳри дастгирии ҷудокорон, баҳри тамошои ин мусобиқа
ки бори аввал аст. Албатта ҷоми осиёӣ ба ҷудо миёни наврастону ҷавонон дар шаҳри душанбе сурат гирифта истодааст. Албатта барои дастгирии ҷудокорон онҳо низ онҳо ҳамарӯза инҷо ҳастанд. мутаваҷҷеҳ мешавем ба рақобати дигар тамошобинони азиз ки онҷо намояндаи кишвари мо ҳам ҳаст бо ҷудоги сафед. Давлатов бакай дар оғози рақобат мо фаули Давлатовро мебинем. як имтиёзи юко ба даст меорад. дар вазни 73 килограмм рақобати тасаллубахш аст. боз ҳам мебинем инҷо фаули Давлатовро ки бо намояндаи Ӯзбекистон ҳоло талош дорад. бо ҷудогӣ кабуд аст намояндаи Ӯзбекистон. ва дар ин фурсат бибинед ки чӣ гуна як имтиёзи юкоро ҳам касб кард ва чӣ гуна ҳоло рақибро низ инҷо дар ҳолати ногувор нигоҳ дошта истодааст Давлатов. талоши навбатӣ аз ҷониби Саёд Давлатов бидуни натиҷа. бо Комрон Абдураззоқов аз Ӯзбекистон ону гӯштин гирифта истодааст. фурсатро ҷӯё шуда истодааст Саёд Давлатов. як имконияти бисёрам хуб ба миён омад, рақибро ба самти худ кашид ва мебинем ки пояшро акнун ба байни пойҳои Комрон Абдураззоқов инҷо медарорад, аммо муваффақ намешавад ки ӯро ба замин афтонад. ба ҳар сурат фаул аст ҷудокори мо, як имтиёзи юко дорад ва мебинем ки дар ҷараёни рақобат низ ӯ аз фаули худ дарак дода истодааст. мухлисон низ сабби болида доранд. албатта дар қатори мухлисон варзишгарон низ ҳастанд. аз тамошои рақобатҳо мебинем ки табби болида низ доранд. инро мо аз чеҳраи онҳо фаҳмида истодем. ҳоло вақт аст, бештар аз як дақиқа дигар боқӣ мондааст. рақобати тасаллубахш дар вазни 73 килограмм миёни Саёд Давлатов ва Комрон Абдураззоқов. Саёд Давлатов бо ҷудоги сафед аз кишвари мо ва Комрон Абдураззоқов бошад бо ҷудоги кабуд аз кишвари Ӯзбекистон. як огоҳӣ дорад Комрон Абдураззоқов. ҳоло инҷо акнун шидо ба ҳар ду ҷудокор дида мешавад. аввалин огоҳӣ барои Саёд Давлатов ва дуюмин огоҳӣ барои Комрон Абдураззоқов. акнун дар идома таваккал мекунад фикр мекунам Комрон Абдураззоқов. ҳам як имтиёзи юко қафо мондааст, ҳам ду огоҳӣ дорад, бояд фаул бошад. ва акнун бубинед дар ҳамин миён чӣ гуна як ҳолати хубро истифода мекунад Саёд Давлатов ва метавонад ки рақибро нимпаҳлӯ афтонад. ва ин имтиёзи вазари буд. бо як имтиёзи вазари ва бо як имтиёзи юко ҳоло пешсаф аст Саёд Давлатов. ва акнун инҷо боз ҳам довар ба ҳар ду шидо медиҳад барои намояндаи Ӯзбекистон Комрон Абдураззоқов. ин 36-ум аст ва ба мин тартиб пирӯзӣ насиби Саёд Давлатов мешавад ва ӯ бегоҳӣ имрӯз барои нишони бирёнҷии вазни 73 килограмм рақобатҳоро идома медиҳад.
ва бинед ки имтиёзи вазаре ки касб намуд Саёд Давлатов аз оғоз то ба анҷоми рақобат бисёрам фаъол буд. ба рақобатҳои дигар мутаваҷҷеҳ мешавем. дар вазни 73 килограмм ки рақобати марҳилаи нимниҳой аст. Суфизода аз кишвари мо бо ҷудогии сафед бо Кошман бо ҷудогии кабуд ки аз кишвари Қазоқистон аст барои роҳ ёфтан ба финал талош мекунанд. Билол Суфизода бо Асилбек Кошман. ҳоло мебинем ки инҷо фаул аст. Билол аз миёни рақиб сахт доштааст. пойзаниҳо аз ҷониби Кошман. мехоҳад ки инҷо усулеро истифода барад Билол, аммо муваффақ намешавад. аз лиҳози қадду қомат андаке бартар инҷо ба ҷониби Асилбек Кошман аст. талошҳои навбатӣ боз ҳам мехоҳад ки инҷо партофтро иҷро намояд. Билол Суфизода мебинем ки боз ҳам муваффақ намешавад ва дар канор мураббии қазоқ бар шогирди худ инҷо ишора карда истодааст ки бояд чӣ гуна аз аксулҳуҷум кор гирад. қомати баландтар дорад Асилбек Кошман ва ин метавонад ки андаке бартариро ба ӯ низ дар ин рақобат бидиҳад. ва акнун инҷо ба пӯш меафтонад Билол Суфизодаро ва метавонад ки дар ин миён бо имтиёзи ипон пирӯзиро низ ба даст орад намояндаи кишвари Қазоқистон Асилбек Кошман. Асилбек Кошман роҳи худро ба финал ҳамвор мекунад. тамошобинони азиз, намояндаи кишвари мо Билол Суфизода бошад барои медали биринҷӣ бегоҳи имрӯз боз ҳам рақобатҳоро идома хоҳад дод. чусту чолокона кор кард ва тавонист ки дар ҳамин фурсат пирӯзиро низ ба даст орад Асилбек Кошман. ба рақобати дигари марҳилаи нимниҳои вазни 73 килограмм мутаваҷҷеҳ мешавем. тамошобинони азиз, ду намояндаи кишвари мо баҳри роҳ ёфтан ба финал талош хоҳанд кард. Доргаев ва Маҳмадализода. Саидшоҳ Доргаев ва Довуд Маҳмадализода. Саидшоҳ бо ҷудогии сафед ва Довуд Маҳмадализода бошад бо ҷудогии кабуд инҷо рақобатро оғоз карданд. ва мебинем ки ҳоло ҳарду баҳри дарёфти имкон ва акнун аз миёни рақиб меқапад. дар ҳамин миён Маҳмадализода аммо муваффақ намешавад. ба зуд худро муҳофизат кардани ҳам ҳаст, аммо ба ин иҷоза намедиҳад. Саидшоҳ Доргаев аз миёни рақиб сахт дошт Саидшоҳ, аммо натавонист ки ӯро аз замин боло бардорад. бар сурат муҳофизат аз ҷониби Довуд Маҳмадализода бисёрам хуб буд. дар финал Асилбек Кошман намояндаи Қазоқистон интизори ғолиби ҳамин ҷуфт аст. ва акнун дар ҳамин миён бубинед ки чӣ гуна Саидшоҳ Доргаев метавонад ки дар ҳолати ногувор гузора таслим мешавад. дар ҳамин миён Довуд Маҳмадализода ва пирӯзӣ насиби Саидшоҳ Доргаев мешавад. бисёрам дар ҳолати ногувор гузошт Довуд Маҳмадализодаро. ӯ бошад дигар натавонист ки аз ин фишоре ки дар ҳамин фурсат Саидшоҳ Доргаев анҷом дод тобора таслим шуд. ва Саидшоҳ Доргаев роҳи худро ба финали вазни 73 килограмм ҳамвор мекунад. ва дар финал бо Асилбек Кошман бегоҳӣ имрӯз баҳри дарёфти медали тилло талош хоҳад кард. Саидшоҳ Доргаев
дар финал низ мо аз ӯ медали тиллоро интизор мешавем. навораи сӯзкардашударо мебинем ки чӣ гуна инҷо дар ҳолати бисёр ам ногувор гузошта буд маҳмадализодаро ва ӯ мебинед ки таслим шуд ва дар ин миён саидшод оргаев бошад тавонист ки ба пирӯзӣ расад. акнун тамошобинони азиз, мо рақобатҳои ниҳоиро интизор мешавем ки соати 17 оғоз мегардад ва он ҷо боз ҳам рақобатҳои ҷолибтар, боз ҳам дидорҳои ҷаззобтар мо шуморо интизор ҳастанд. шабакаи варзишро пайгир бошед. دختر تاجی
Thank you.
حاضرین و مهمانان گرامی پس از 5 دقیقه رقابت‌های نهایی آغاز می‌گردد. آماده باشید. حاضرین و مهمانان گرامی پس از 3 دقیقه رقابت‌های نهایی آغاز می‌گردد. از همه شما خواهش می‌کنیم با مخلصی ورزشکاران را استقبال بگیرید. حاضرین و مهمانان گرامی پس از 2 دقیقه رقابت‌های نهایی آغاز می‌گردد. تقدیرهای شما. حاضرین و مهمانان گرامی خوش آمدید به رقابت‌های نهایی. Ladies and gentlemen, welcome to the final floor. арзи салому вақт бахайр ва шом бахайр иштиёқмандон ва ҳаводорони риштаи зебои варзиш ҷудо. гузориши мустақими мост аз баргузории рақобатҳои қисмати ниҳоӣ рӯзи дуюми мусобиқаи ҷоми осиё байни наврасон. ҳамагӣ омоданд, мо омодаем ва варзишгаронам омоданд барои зӯрозмоиҳои ниҳоӣ. сараввал рақобатҳо барои ба даст овардани нишонҳои биринҷӣ шурӯъ мешавад ва баъдан финал. баъд аз сониҳои ба шумор рақобат барпо мешавад.
раҳмия ханҷарбекова варзишгарбонуи мо андари майдони рақобат шуд муқобили нурбоева Севинч. Яке аз Тоҷикистон, дигаре аз Узбекистон. Рақобатҳо байни паҳлавонон аз Тоҷикистон ва Узбекистон имрӯз албатта хеле диданӣ сурат гирифтанд, махсусан байни бонувон ва ҳамакнун дар ин вазн барои нишони биринҷӣ мубориза сурат мегирад ва шурӯъ мешавад. мавқеияти аввал ханҷарбекова мавқеъ ҳоло гирифтааст, дар ҳоле ки нурбоева ҳоло аз пушти гиребон қавӣ доштааст, аммо ҳоло ҳолати партофтовар дида намешавад. ҳаракати аввал аз ҷониби Севинч панҷа мекашад сӯи камарбанд. Вау! наздик буд барои партофт кардан, хуб ҳалқаам зад, аммо пойро гирифт варзишгарбонуи ӯзбекистонӣ, вагарна ба тахтапушт мерафт. бояд гуфт ки дар вазни то 57 кило рақобатҳои даврӣ барпо шуданд ва ханҷарбекова бо нурбоева ҳоло имконияти ба даст овардани нишони биринҷиро пайдо карданд. ҳаракати варзишгарбонуи ӯзбекистонӣ инҷо самара дод. имтиёзи юко барояш насиб гардидааст. идомаи кор дар вазъияти техникӣ дар замин. тобеш медиҳад рақибро ва барои аз якуми бисёр мавқеияти хуб хоҳад буд агар ки пояшро берун бисозад аз ҳалқаи пойҳои рақиб. ҳамин гуна мешавад. ҳолати техникӣ дар замин ва кӯшиш барои лад додани даст. ханҷарбекова раҳмия инҷо фурсати бисёр муносибро дарёфт ва идома меёбад кор дар замин. акнун фикр мекунам нурбоева раф ин ҳолат шуд ва худро берун сохт аз қадпиши мустаҳкам доштаи раҳмия ханҷарбекова. як нафаси тоза мегирад ва ҳамакнун боз ҳам ба рақиб наздик мешавад. ханҷарбекова ой инҷо боз ҳам нурбоева усули ҳаллуки берунаро ҳиҷро мекунад. довар мате гуфт ҳаммашқ ё ин ки ҳамдастагони раҳмия ӯро ҳоло дастгирӣ мекунанд. ҳаракат аз пушти по дигар бора ҳамин мавқеиятро ба даст овард. идомаи кор аз дигар тарзи ҳаллук дида мешавад. ба ҳар сурат раҳмия ханҷарбекова ҳоло тамоми қувва ва тамоми имконияте ки ба дасташ меояд истифода мекунад. сари зону нишаст, аз ҳаллуки аз усули сари китф хост кор бигирад ва бисёр душвор аст инҷо барои раҳмия ханҷарбекова таҳаммул кардани ин усул ва таслим мешавад. мавқеияти хеле равшанро дарёфт ва зуд амал кард паҳлавони ӯзбекистонӣ Севинч нурбоева ва сазовори нишони биринҷӣ мегардад. хуб Севинч нурбоева нишони биринҷиро дар вазни то 57 кило соҳиб шуд. навори такрориро бори дигар бо ҳам мебинем ки чӣ ҳаллукҳову чӣ усулҳо ба кор бурда шуд дар ин набард. ҳолатҳои аз ҳама диданиро пешниҳод мекунанд ҳамкорони мо. тариқи наворҳои суст карда шуда ва ин усули нуқтагузор дар ин набард буд ки аз ҷониби Севинч нурбоева ба кор бурда шуд. усули техникӣ дар замин ва дигар раҳмия ханҷарбекова
таҳаммул карда натавонист ин доштани қавӣ варзишгарони ӯзбекистониро. аз ӯзбекистон Сарвиноз Рустамҷонова ки дар рақобатҳои даврӣ ду дидорро бо ғалаба паси сар кард, ҳоло бо ҷудогии сафед аввалин шуда ба майдон қадам мезанад. Рақиби ӯ Бекҷанова Ясмина аз Ӯзбекистон. ҳарду ҳам аз Ӯзбекистон паҳлавонон дар майдони рақобат шуданд дар финал. остин бармезананд акнун барои рақобат ба ҳам меоянд. ҳаракатҳои аввал аз ҷониби Бекҷанова. по пеш бурд ва ин дафъа як паҳлӯ хост рақибро ба замин бинеҳад. аз ин усул кор гирифт. акнун идомаи кор дар замин он қадар дер давом намекунад. ҳоло устувор дифоъ кардааст Бекҷанова. довар ҳам мате гуфт. усул аз оғоз якам номустаҳкам буд, аз ин лиҳоз дер давом накард. боз ҳам ҳаракат аз ҷониби Бекҷанова. сари китф бардошт Рустамҷонова. ин усулро ба кор бурд, аввалин бор дар ин набард ва рақиб ҳам ҳушёрӣ кард, аз хати ҳамла худро дур сохт. давоми кор боз ҳам дар ҳолати техникӣ дар замин. мавқеият барои ҳолати буғӣ. хуб, довар мате гуфт. номусоид буд. он ҷо ба оҳистагӣ аз ҷо бармехест варзишгар бону бо ҷудогии сафед. аз ин лиҳоз идомаи ин кор дигар набояд давом ёфт. хуб, боз ҳам кумиката ва боз ҳам ба ҳамоӣ ҳаракат аз ҷониби Рустамҷонова. тариқи усули сари китф дида шуд. боз ҳам аз боло дар вазъияти партерӣ кор мекунад. даст пеш бурд барои боз ҳам мустаҳкамтар кардани ҳолат дар мавқеъгирии заминӣ. на, довар мате гуфт. дигар худро пурра маҳкам карда буд Бекҷанова Ясмина. Ясмина Бекҷанова ҳоло дар дифоъ дар замин ин маротиба ҳам худро раҳо карда тавонист ва боз як бори дигар вазъияти кор дар заминро мушоҳида мекунем. аз камарбанд гирифт. имконияти тобиш на он қадар хуб аст. баръакс рақиб аз боло гузашт ва акнун фикр мекунам боз ҳам довар дахолат мекунад ба идомаи ҳаракатҳо дар ҳолати замин. хуб, шидо барои Бекҷанова нисбатан камфаъол буд дар ҳаллукҳо, дар усулҳо. акнун иқдом гирифт барои партофт кардан, пешпо дод ва мувозинатро канда кард. идомаи кор боз ҳам дар вазъияти партерӣ. чуноне албатта гуфта будем дар гузориши қаблӣ ҳамон ки варзишгарони ӯзбекистониро аҳамият медиҳем бештар дар ҳолати техникӣ дар замин, яъне дар партер кор мекунанд ва аз қабати поён корбариашон хеле хуб гаштааст. вазари барои Рустамҷонова. Сарвиноз ҳоло пеш мегузарад аз рақиб ва бо бартари як вазари идома медиҳад рақобатро дар қабати поёнӣ, яъне дар партер. ва мате бале худро ба пурраги маҳкам кард дар ҳолати дифоъ. Бекҷанова ҳоло мураббӣ барояш тавсия медиҳад аз худи нишастҷойҳо садо мебардорад, тавсия медиҳад ба шогирд.
ҳаракати навбатӣ боз ҳам корбари Рустамҷонова ба назар мерасад худе ки беҳтарин дифоъ ин ҳуҷум аст гӯён ҳаракат мекунад ҳоло қаноатманд аст аз вазари доштааш вале боз барои рафъи ҳар гуна ҳолатҳои хавфнок худ ба ҳаракат меравад ва зиракиро аз даст намедиҳад. Аксуламал аз ҷониби сарвиноз Рустамҷонова зиёд давом намеёбад ҳаракатҳо дар ҳолати заминбуда ва ҳамин буд ки имтиёз ҳам тариқи корбарӣ аз ҳолати росто барои Рустамҷонова ба даст омад. партофти навбатӣ тариқи усули сари китф намешавад ва Бекҷанова мавқеи муносибе дарёфт накард то ин ки корро дар партер ранги дигар бибахшад. вақт интиҳо ёфт нишони тилло яъне насиби Рустамҷонова сарвиноз мегардад ғолиби вазн ва қаҳрамони мусобиқа дар вазни то 57 кило бонуи наврас Рустамҷонова сарвиноз ва бародаи медали нуқра мегардад Бекҷанова Ясмина. бо чеҳраи кушод ва табассум акнун ба мураббӣ ишора мекунад ва истиқбол мегирад аз муваффақияти хиш. наворҳои суст кардашударо бори дигар тамошо мекунем. акнун баъд аз ин набард рақобати мардҳо шурӯъ мешаванд дар вазни то 73 кило дар майдони рақобат мешаванд варзишгарон барои нишони беринҷӣ. қабл аз оне ки набардҳои то 73-ро гӯем, дӯстони азиз биёед мутаваҷҷеҳ мешавем ба маросими ҷоизасупории вазни то 63 кило. чун дар ин вазн 3 нафар номавиз шуда буданд, тақдири медалҳо ба қавле дар марҳилаи муқаддамотӣ аллакай ҳаллу фасл гардида буд. жасмина Маҳмадаминова нишони биринҷӣ мегирад. хуб нишони нуқра мегирад эзозахон Момонкилдиева. Сабрина Абдуллаева бошад нишони тиллоро соҳиб шуд. 2 нафар ба гирифтани нишонҳои тилло ва нуқра аз Узбекистон даст ёфтанд. ҷамшедзода Қурбон намояндаи кумитаи кор бо ҷавонҳои варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба бону паҳлавонон дастагулҳоро тақдим месозад ва онҳоро табрик мегӯяд бо натиҷаҳои ба дастовардааш. хуб ба ифтихори варзишгарбони ӯзбекистонӣ Сабрина Абдуллаева суруди миллии кишвари Ӯзбекистон садо медиҳад.
تشکر сабрина абдуллаева ба гирифтани нишони тилло аз ӯзбекистон даст ёфт ва барандаи нишони нуқра гардид. Эъзозахон Момундкелдиева ин ҳам аз Ӯзбекистон. Жасмина Маҳмадаминова сазовори нишони биринҷӣ мегардад. Боз як нишондигар аз ин мусобиқа ба хазинаи дастовардҳои мунтахаби мо аз ин сабқатгоҳ ворид шуд. аксҳои хотиравӣ аз ин рӯзи фараҳ ва аз ин рӯзи фаромӯшнашаванда гирифта мешаванд. дӯстони азиз, бо сабабе ки боз як вазни дигар ҳам се иштирокчӣ дошт, аллакай муайян аст ки соҳиби кадом ҷоизаҳо гаштааст. се бонупаҳлавон аз кишвари Ӯзбекистон номнавис шуда буданд, миёни ҳам рақобат карданд ва ҳар се ба гирифтани нишонҳо акнун назди тахтаи фахрӣ ҳозир доранд, ҳузур доранд. سرمربی منتخب جوانان جمهوری تاجیکستان نباتов Абдулло. Абдулло Наботов, сармураббии дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон, медалҳоро месупорад ба Дурдона Давлатова, нишони биринҷӣ. севинчой Хударганова аз Ӯзбекистон аст. чун гуфтем ҳар се аз Ӯзбекистон ин нафар ба гирифтани нишони нуқра даст ёфт ва ғолиби вазн Гулрухсор Хударганова дар ду набард, яъне ҳар дуи рақибои худро шикаст дод, нишони заррини мусобиқаро ба гардан овехтанд барои ӯ. Муҳиддин Асадуллоев қаҳрамони тоза аз, яъне қаҳрамони ҷаҳони тоза миёни ҷавонон ба бонупаҳлавонон, яъне дастагулҳоро месупорад ва онҳоро табрик мегӯяд барои ин дастовардҳояшон. боз ҳам суруди миллии ҷумҳурии Ӯзбекистон таънинандоз мешавад. хуш, маросими ҷоизасупории вазни то 70 кило андак интиҳо меёбад. аксҳои хотиравӣ барои онҳо наврассоне ки алон акнун қадамҳо мегузоранд, қадамҳои устувор ба сӯи мусобиқоти бонуфузтари ҷудо. акнун дӯстон расидем ба нерӯсанҷии
варзишгарон дар вазни то 73 кило. хуб барои нишонҳои биринҷӣ мубориза мебаранд варзишгарон. хуб Маҳаммадализода варзишгар аз кишвари мо. довуд Маҳаммадализода алон рӯи экранҳои мост, варзишгар аз кишвари мо ва рақиби ӯ дар ин набард паҳлавон аз кишвари тоҷикистон. дар гилеми дигар варзишгари қазоқистонӣ бо варзишгари мо зӯрозмоӣ мекунад ва довуд ҳам дар ҳамон гилем буд. хуб акнун инҷо ду тан аз паҳлавонони мо барои нишони биринҷӣ зӯрозмоӣ мекунанд. Саёд Давлатов аз марҳилаи тасаллубахш ба марҳилаи гирифтани медали биринҷӣ роҳ ёфт ва Билол Суфизода бошад аз марҳилаи нимфинал шикаст хӯрд ва мустақиман роҳ ёфт ба марҳилаи ба дастури медали биринҷӣ. Акнун лаҳзаи бисёр хуб барои Давлатов баъд аз партофтан ва юко гирифтан боз дар асеякоми ду имтиёзи дигарро насиби хеш гардонид. як юко ва як вазари 3 сонияи дигар ва албатта сонияҳои ба шумори дигар барои Давлатов басандагӣ накард тои ки ӯ қабл аз муҳлат муваффақ шавад ва сазовори медал бигардад. хеле дар нахуст дар оғоз зӯрозмоиро шадидан ба роҳ монданд ва акнун идомаи кор. Билол Суфизода ҷавобан акнун бояд посух бигӯяд барои имтиёзҳои рақиб. ҳаракати Суфизода буд аз Учимата, вале нашуд. баъдан боз ҳам Саёд корбарӣ мекунад. ҷилави рақобатро ба даст мегирад. чуне ки ҳоло кораш хуб ҷараён дорад, имтиёзҳоро дар ҷайб задааст. гӯйзанӣ аз дохил Давлатов кор кард, вале Билол Суфизода ҳалокро ба кор бурд. идомаи кор дар вазъияти партерӣ. инҷо акнун асеякоми ҷавобӣ аз ҷониби Билол Суфизода ва боз ҳам рақиби ӯ Давлатов тавонист ки худро аз ин ҳолати вазнӣ берун созад, вале каме дарак наёфт ки боз ҳам рақиб ба усули дигар меравад. лат додани даст ҳам хуб ба роҳ монда шуд, аммо Саёд Давлатов дарҳол дасти худро қатъ кард ва нагузошт ба рақиб ки муваффақ бишавад дар усули ба кор бурдааш. аз камарбанд гирифт. усули камарӣ мешавад ё не? партов ба воситаи худро интизор ҳастем. на, Суфизода рафъи ин ҳолат шуд. худ акнун дар вазъияти техникӣ дар замин корбарӣ мекунад, аммо тобиш додани рақиб барояш саҳл науфтод. довар мате гуфт идомаи кор аз ҳолати росто. мавқеияти устувор ва партов тариқи усули сари китф аз ҷониби Давлатов. боз ҳам поизаниҳои барои мувозинатро халалдор кунанда ва баъдан зуд дар ин ҳолатҳо мебояд усулро ба кор бурд. ва ин дафъа боз ҳам партов тариқи ҳамон усуле ки навакак мо шоҳид гаштем.
این دفعه هم بیلول توانست که رفع حمله رقیب برایت و وضعیت رو معتدل نگاه دارد. اما در عموم وضعیت معتدل نیست چون باز شیدو میگیرد بالای امتیازهای رقیب باز یک مجازات میگیرد. از زیر دست گرفت برای پرتوف طریق سر کتف آمادگی دید ولی اوچیماتا رو میبینیم جواباً از جانب سیاد. بیلول صوفی‌زاده این نوبت هم کوشش دارد که در پارتر کار را به نفع خود ثابت بسازد ولی نه، موقعیت استواری سیاد دولتов نمیگذارد که صوفی‌زاده در حالت کار در زمین موفق باشد. اینجا امتیاز است برای بیلول صوفی‌زاده. خیلی با اراده قوی مبارزه میبرد، از پیش مدال ایستاده است. آخر برد نشان دارد، باخت هیچ چیز. تنها در زینه پنجم باقی میماند و بس. شور و شوق انگیزه نه تنها برای ورزشکاران است بلکه در نشست جای ها هم بیننده ها هم همین گونه الهام دارند و این دفعه نقطه گذار، این دفعه همین پرتوفت رقابت بر نفع دولتov انتها یافت. همین اصول رو خیلی زیاد کار کرد و بالاخره موفق گردید. در اصولی به عمل آورده‌اش مرتبه چهارم یا پنجم است که در همین یک نیم دقیقه اخیر همین اصول رو به کار میبرد. سیاد دولتov برنده نشانی برنجی میگردد و اکنون خاطر جمع دارد از این سبقتگاه. باید لحظه تکراری رو میبینیم که از زاویه نزدیک در نواری سست کرده شده به ما نشان میدهند. اینجا وزاری برای بیلول صوفی‌زاده بود و بار دیگر تکرارا همین حالت نشان داده می شود. اکنون در ادامه پرتوفته که بر رقابت نقطه گذاشت از جانب سیاد دولتov. ببینید چگونه قوی اینجا حرکت پیش آورد و براستی قپیش هم خیلی موافق و مناسب بود. واقعا پهلوانی یک راه خیلی جالب است که همگی رو به خود جلب می سازد. ولو پیرو برنو مردو بونو در نشست جای ها به تماشای پهلوانی اصیل این نورسان آمده اند. رقابت دیگری که جریان دارد و در آغاز هم یک اشاره داشتیم که ورزشکار از قزاقستان با پهلوانی ما زورآزمایی دارد برای نشانی برنجی انیقترش یرتای شالکربای. پهلوان از قزاقستان است و رقیب او داوود محمد علی زاده. ولو نبرد در وقت اضافوی خود گلدن سکو دوام یابد. پرتوف طریق اصول سر کتف از جانب ورزشکار قزاقستانی. ادامه کار در زمین توبی کار را نیافت و باز هم از حالت رستو نبرد ادامه می یابد. صدا میبرند، مصلحت میدهند ولی از این مسافه دور نه همه سخنها رو ورزشکاران میشنوند چون که فضای تالار خیلی صدای زیاد دارد. هم دستگیری و هم مصلحت و از هر جانب است.
рақобат аллакай 6 дақиқа мешавад дар умум ҷараён дорад дар ин гилем. партофти Шалкарбай. акнун ин навбат барои асякуми мавқеияти хеле хуб дарёфт варзишгари қазоқистониye, вале бояд боз ҳам мушаххастар дошта бошад. акнун тамом. вале на инҷо асякуми нест, бояд довар ба назар бигирад. як сония нақш бозӣ кард. офарин ба Довуд. ин аст матонат, ин аст мактаби мардонагии ҷудо ки аз ҳамин син, аз ҳамин овон, аз наврасӣ тарбият меёбанд. эмомалӣ нуралӣ ҳоло маслиҳат медиҳад ба Довуд Маҳмадализода. яъне ситораҳои олами ҷудо ҳам таваҷҷӯҳ доранд ба Довуд. ҳаракати навбатӣ аз ҷониби Шалкарбай мазарат. идомаи кор дар вазъияти техникӣ дар замин. довар манъ кард ва боз ҳам як мартиба дигар аз ҳолати росто рақобат ҷараён мегирад. Довуд бояд ҳаракатро бештар кунад. акнун он таҳаммуле ки дар голденско кард, як сония нақш бозӣ кард, дар радифи он ҳаракатҳои номусакӣ бояд ки боз ҳам як нафаси дигар ва як ғайрати дигар кунад, то ин ки корро зиёд намуда худро яъне камфаъол нишон надиҳад. ҳарду ҳам хаста вонамуд мешаванд. 100% гапи кам нест ки наздики 8 дақиқа аст набард давом меёбад. ҳаракати Довуд Маҳмадализода аз ҳалоки дохила на чандон қавӣ буд. мо вақтшуморӣ мекунем, сонияшуморӣ мекунем, вале албатта варзишгарон дар машқгоҳҳо аз ин миқдори вақт ҳам зиёдтар набард анҷом медиҳанд. вале инҷо фазо дигар аст. инҷо сабқатгоҳ аст, инҷо мусобиқа аст, инҷо рақобат барои дарёфти нишон аст. аз ин лиҳоз фишори алоҳида дорад ин ҳама гуфтаҳо. Шалкарбай Ертай варзишгар аз Қазоқистон боз як амалкарди дигарро нишон дод ва ин дафъа ҳам ҳаракат барои таслим сохтани рақиб дар замин дида мешавад аз ҷониби ӯ. боз маротибаи дигар Шалкарбай барои партофт кардан кӯшиш намуд ва хеле корро ҷараёни суст дод. дар ҳамин лаҳзаҳо акнун шидои сеюм ҳам бино ба камфаъолӣ мегирад Довуд Маҳмадализода. ба ҳар сурат то ҷое ки қувваву тавон дошт ғайрат кард. муваффақиян насиби паҳлавон аз Қазоқистон Ертай Шалкарбай гардид. нишони дуюми биринҷӣ ҳам муайян шуд. насиби кӣ гардид?
ҳоло дар вазни дигар ҳам рақобат барпо мешавад. Дар вазни 81 кило паҳлавонон омода ҳастанд дар ин майдони рақобат шаванд. хуб, маъзарат мехоҳем, ҳоло ки нерӯсанҷиҳои даври яъне марҳилаи биринҷӣ буд ба даст овардани медали биринҷӣ ва финал аз пеш аст. дӯстони азиз, варзишгар аз Тоҷикистон муқобили паҳлавон аз Қазоқистон мебарад. ин чеҳра алон рӯи экранҳои мост. Доргаев Саидшоҳ алон рӯи экранҳост ки қадам мезанад, қадамҳои устувор. сӯи гилем мураббӣ барои ӯ боварӣ мебахшад ва ангеза медиҳад. бо ҷудогии кабуд варзишгари мов ва бо ҷудогии сафед паҳлавон аз Қазоқистон Асылбек Кошман. ҳаракатро оғоз карданд аз пойзаниҳои пайдарпай, усули сари китф. ҳаракат аз ҷониби паҳлавони мо ба назар расид. Саидшоҳ Доргаев мазарат. аз пушти по хуб мавқеъ гирифт, аммо устувор буд Кошман. ҳоло ҳамаи усулҳои ба корбурдаи Саидшоҳро Асылбек Кошман гузашта кард ва худро раҳо намуд аз ҳолати хавфнок. дигар бора аз ҳолати росто боз ҳам дар мавқеият кӯшиш мекунанд барои замин овардан. ҳаракатро идома медиҳад варзишгари қазоқистонӣ. ҳоло аз мобайн попеш бурд, вале аксуламал инҷо кори дигарро нишон медиҳад ки ин кор арзёбӣ мешавад ва зари барои варзишгари мо Саидшоҳ Доргаев пеш меравад дар ин набард. якам рақиб акнун хашмгин гаштааст, бояд хуб истифода кард ин ҳолатро. ой инҷо албатта каме дер монд барои аксуламал кардан варзишгари мо, дар ҳоле ки тобиш хурд. ҳаракат қавӣ буд барои дифоъ кардан. Кошман инҷо ҳоло бо вазари яъне кораш баҳо дода мешавад. хеле лаҳзаи гуногун паҳлӯ буд ба ростӣ. пойзанӣ аз пушти по Асылбек Кошман. ҳоло баъд аз баробар сохтани имтиёз кӯшиш барои пеш гузаштанро дорад. боз ҳамону Чимата ва ин дафъа аз пеш по пеш мегузорад варзишгари мо. хуб, ҳоло биед мунтазир мешавем. довар муваффақияти варзишгари қазоқистониро эълон кард ва аз навори такрорӣ бори дигар албатта дидан мекунем ин ҳолатро. Асылбек Кошман нишони тилоро соҳиб шуд ва варзишгари навраси қазоқистонӣ ҳоло дар финал зафар ёфта ғолиби вазни то 73 кило мегардад. наворҳои такрориро биёед бо диққат тамошо мекунем.
این حرکت اینو چی مطرح بود که یعنی امتیازی وزاری رو به دست آورد ورزشکار قزاقستانی و این نوبت حرکتی با کار برده ورزشکار قزاقستانی بار دیگر نشان داده میشود. خوب دوستان عزیز، به هر صورت این رقابت فصل سر شد. بیاید متوجه میشویم با تخته فخری که بانو پهلوانان برای گرفتن نشان ها و سفره ظفر آمدند. این وزن تو 57 کیلو است و سوینچ نوربویوا که در نبردی به دستوری مدال برنجی موفق شد. نشان قدردانی میشود. یاسمینا بکجانова برنده نشانی نقره و هموطنی او سروینوس رستم جانова و گرفتن مدال طلا شرفیاب میگردد. دستگاه را تقدیم می‌نماییم. کاتب گنرالی فدراسیون جودوی تاجیکستان ارکین لاتیپوف. کاتب گنرالی فدراسیون جودوی تاجیکستان ارکین جان لاتیپوف با بانوان گلدسته را تقدیم می‌دارد. تبریک میگوید. خوب، سرود ملی جمهوری ازبکستان تعیین انداز می شود با افتخاری برد سروینوس رستم جانova. تشکر زیاد. خوب، جایزه رو میگیرن در وزن تو 57 کیلو هم سوینچ نوربویوا نشانی برنجی، یاسمینا بکجانova برنده نشانی نقره و سروینوس رستم جانova نشانی طلا و عنوان قهرمانی را صاحب شد. هر سه هم از کشور ازبکستان. دوستان عزیز، آخرین وزنی که میانی بانوان مراسم جایزه سپاریش می شود این وزن جمعی 70 کیلو است. سه گل دختر از کشور ازبکستان برای گرفتن نشان ها نزد سفره ظفر می آیند. النورا سلیمova نشانی برنجی، امیده
Садилоева нишони нуқра ва медали тиллоро Гулширин Қаҳрамонова ба даст овард. барандаи медали биринҷи варзишгар аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Қаҳрамонова Гулширин. барандаи медали нуқра варзишгар аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Умида Садилоева ва барандаи медали тилло варзишгар аз ҷумҳурии Ӯзбекистон Элнора Салимова. дастагулҳоро тақдим менамояд сармураббии дастаи мунтахаб Муҳаммадмурод Абдурахмонов. Хуб, сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Муҳаммадмурод Абдурахмонов дастагулҳоро тақдим месозад ва инҷо Элнора Салимова дар ду набард зафар ёфтааст. Ӯ нишони тилло гирифт ва дар як набард муваффақ шуд. Умида Садилоева нишони нуқра дорад. Гулширин Қаҳрамонова ки дар ду набард ғолибият ба даст оварда натавонист, яъне се нафар буд дар ин вазн, нишони биринҷӣ мегирад. ҳамдиёрони азиз, идома доранд рақобатҳо дар доираи ҷои ниҳоӣ рӯзи охири ҷоми Осиё миёни Наврасон ва биед мутаваҷҷеҳ мешавем ба рақобатҳо барои ба даст овардани нишонҳои биринҷӣ. довар аз Кувайт ин рақобатро ҳакамӣ мекунад. хуб, дар ду гилем рақобатҳо барои нишонҳои биринҷӣ ҷараён мегиранд. Рошид Неъматов алон рӯи экранҳои мост ки ин чеҳра бо ҷудогии сафед андари майдони рақобат мешавад. муқобили ӯ паҳлавони дигари мо Паншер Гулбасов. ин набард дар гилеми дигар ва Акрам Акрамов бо Бобур Кучкаров дар ҳамин гилеме ки мо мутаваҷҷеҳ дорем ба рақобати ба дастори медали биринҷӣ пардохтанд. хуб, тамошо мекунем. ба ҳамои аввал мавқеияти ҳарду баробар буд. кӯшиш аз ҷониби Кучкаров дида шуд барои партофт кардан.
рушид нематов инҷо мазарат акрам акрамов рушид нематов дар гилеми дигар набард дорад инҷо акрам акрамов боз ҳам бо ҳунари худ дар ин рақобат ҳам ба муваффақият наздик мешавад имрӯз хеле нерӯсанҷиҳои ибратбахш нишон дод ва дар рақобати аввали хеш ки баромад ҳамин гуна дар вазъияти партерӣ аз худ маҳорати хеле олӣ нишон дод. акрам акрамов ҳоло дар ҳаракати ба амал овардааш муваффақ шуд ва дар вазъияти партерӣ ҳам корро хеле хуб ба роҳ монд. бобур кучкаров акнун барои посух додан ба имтиёз талош меварзад ки акрам акрамов дар ҷои худ аст. дарҳол зидди ҳамла нишон медиҳад ва дарҳол посух мегӯяд ба кори рақиб. хуб акнун дар мавқеъгирӣ якам кор зиёдтар рафт, вақт зиёдтар рафт. агар рақобати аввали варзишгарамон акрам акрамовро дар ёд дошта бошед, хуб корро ба роҳ монд. аввал ба рақиб имконият дод ба қавле, яъне рақиб фаъолтар менамуд, вале дар идома баъдан аланга гирифт ба қавле дар ҳамлааш кораш ҷараёни хуб дошт ва пуршиддат рақибро ба замин ниҳод. инчунин дар вазъияти партерӣ ҳам нерӯсанҷиро хеле мушаххас идома медод ва муваффақ гардид. ҳоло акнун имтиёз дорад, андак эҳтиёткорона ҳам бояд гӯштин гирифт ки ин кор ҳам хуб аст, лек бояд дар ҷараён буд. ана ҳамон мавқеиятро ба ҳеҷ ваҷҳ ба рақиб набояд вонамуд кард. як пойзани аз пушти по ва мавқеияти дигарро мебинем. шояд инҷо ҳалуки дарунаро кор бигирад. шидо барои акрам акрамов бино ба амалкарди ноҷо дар мавқеият. акнун лаҳзаи хуберо дарёфт варзишгари ӯзбекистони бобур кучкаров ва боз ҳам дар ҳолати техникӣ дар замин кӯшиш намуд. ин дафъа ҳам кораш омад накард. ин мураббии кучкаров аст ки бо эҳсоси баланд ҳоло маслиҳат дод ба шогирди хеш. бозам мавқеияти устувор аз ҷониби ҳарду. акрам фосиларо нигоҳ дошта рақобат дорад, рақиб наздик мешавад. акрам ҳам инҷо танҳо ҳамон лаҳзаҳо вақтро интизор аст ки хеле сониҳаҳои ба шумор монданд, вале партофт мекунад. инҷо хуб аст, кор хуб аст.
5 сонияи дигар танҳо бояд дастурро пеш гузошт. Чӣ гунаи мураббиам ба ӯ маслиҳат медиҳад. Танҳо бояд фосиларо нигоҳ дошт ва қавӣ гӯштин гирифт. вақт ба анҷом расид ва Акрам Акрамов ба гирифтани нишони биринҷӣ даст ёфт. ҳоло талабгор аст ки мухлисон, нафароне ки дар нишаст ҷойҳо қарор доранд, ҳамроҳи ӯ аз ин бурд истиқбол бикунанд. медали аввали биринҷӣ насиби Акрам Акрамов шуд. ва дар гилеми дигар Рушид Нематов бо Паншер Гулбасов рақобат доранд. ҳоло ҳам нерусанҷӣ онҳо идома дорад ва ҳамакнун нерусанҷӣ яъне вақт интиҳо ёфт. Рушид Нематов ҳам сазовори нишони биринҷӣ гардид. ҳарду рақобат барои медали биринҷӣ интиҳо ёфт. Акрам Акрамов бо Рушид Нематов рӯи суфраи зафар дар ҷои сеюм меистанд. акнун барои пур кардани ҷои якум ва ҷои дуюм ва муайян шудани ғолиби ин вазн набард аз пеш аст. довари ин дидор аз Арабистони Саудӣ аст. хуб, Собиров Амирхон аввалин шуда сӯи гилем қадам мезанад бо ҷудагии софед. ҳамин гуна нигоҳи пур аз ангеза дорад ва Суробҷон Камолов бо боварӣ қадам мезанад. якам оромтар аст. ин хислати ӯст дар навардҳо ва ин яъне характери ба майдоноии ӯ аст. рӯи ором дорад вале дили шердилона. хуб, набард оғоз шуд. Суробҷон Камолов се даврро паси сар кард. дар се набард хуб буд кораш ва ҳоло акнун барои нишони тилло мубориза мебарад. ҳаракатҳои Амирхон Собиров. Камолов ҳамоно ором аст, лаҳза меҷӯяд. ана ҳамин гуна ва худ инҷо ҳаракат мекунад. бас аст дигар таҳаммул кардан ва интизор шудани рақиб. идомаи кор дар вазъияти техникӣ дар замин. таъсиррасон буд ин ҳаракат ва ин усули ба амал овардаи паҳлавони мо. ва акнун қувваи худро, матонати худро бо бозуи хеш ба рақиб нишон дод ва рақибам эҳсос кард. аввалин шуда наздик мешавад. Собиров дар кумиката мавқеияти устувор дорад. паҳлавони мо ҳам боз ҳам устувортар мекунад. мавқеъ гирифтаашро аз дохил пойзанӣ мекунад барои омода намудани рақиб ҷиҳати партофт. вале рақиб эҳсос кард хавфро. дар ҳол акнун аз камарбанд гирифтааст. ҳарду усули камарӣ мебинем ё не. рафтем. партофт аз ҷониби Собиров инҷо ва зари мегирад. идомаи кор ҳамоно давом меёбад дар вазъияти партери вале на чандон дер, чун дифои варзишгари мо ҳоло мустаҳкам аст.
довар акнун мате гуфт. Ҳарду аз ҷо бармехезанд. акнун ҳоло вақт ҳаст ва зари имтиёзи арзишманд аст, вале ризқиддин раҷабов ба шогирди худ боз ҳам маслиҳатҳо медиҳад ва ин ҳаракати навбатиам баъди маслиҳатҳои мураббӣ буд. акнун аз якум мешавад ё не? На, тобиш хурд рақиб. фурсат ҳоло аз даст нарафтааст. идомаи кор Камолов хуб, чӣ ҳолат иттифоқ уфтод? аз зовияи мо ҳам он тараф он қадар хуб наменамуд. шидо барои рақиб ё ин ки ягон ҳолати тааҷҷубовар нест. идомаи набард. борбарии Камолов ана инро посух мегӯянд ва ана инро ҳунари асил мегӯянд. бояд бозбинӣ шавад. албатта ин ҳолат бояд бозбинӣ шавад ва мо бозбиниро интизор намешавем. ин муваффақият аст, ин исботи ҳунар аст, ин иродаи қавӣ аст ва ин матонат аст. муваффақ шуд. сарфи назар аз оне ки партофти ба амаловардаи ӯ наздики ба ипон дошт ва мо бозбиниро мехостем, вале Камолов ба ин майдачӯйда ба қавле нигоҳ намекунад. корро идома дод. дар вазъияти партерӣ боз ҳам малакаи худро нишон дод. чуноне гуфтем, зарбаи аввалро дар лаҳзаи аввал, дар ҳамони аввал зад, аз худ ҳунар нишон дод. дар охир, дар интиҳо ҳам хеле зебо нуқта гузошт. ин бурди паҳлавони мо аст, ин шуҷоати ӯ аст. оғӯш мегирад мураббиро. хуб гӯш андохт ба мураббӣ ва муваффақ ҳам шуд. чуноне мегуфтем, ҳоло он ба зари нуқтаи кор нест. ҳоло он ба зари наметавонад ки пирӯзӣ, яъне боварӣ ба пирӯзии рақибро таъмин бисозад. биёед лаззат бибарем аз лаҳазоти ин набард дар наврҳои такрорӣ. маросими ҷоизасупорӣ вазни до 73 кило. директори доварони осиё нишонҳоро ба ғолибон месупорад. паҳлавони мо Саёд Давлатов барандаи нишони биринҷӣ гардид. Иртай Шалкарбай варзишгар аз Қозоқистон медали биринҷӣ гирифт. Нургаев Саидшо варзишгари мо нишони нуқра мегирад ва варзишгар аз Қозоқистон Азимбек Ошман барандаи нишони тилло ва унвони қаҳрамониро соҳиб мешавад дар ин вазн. хуб барои ғолибияти варзишгар аз Қозоқистон суруди миллии кишвараш танинандоз мешавад.
تشکر زیاد. اینک عکس های خاطروی با ورزشکاران. Ертай Шалкарбай аз Қазоқистон нишони биринҷи, Саёд Давлатов аз Тоҷикистон нишони биринҷи, Саидшод Торгаев аз Тоҷикистон нишони нуқра ва Асилбек Кошман аз Қазоқистон ғолиби вазн. Акси хотиравӣ, шодию нишоти ғолибон, идомаи гузориши мо. Аз пеш албатта рақобатҳо дар вазнҳои то 90 ва ҷамъи 90 кило боқӣ монданд ва интиҳои мусобиқа, интиҳои рақобатҳо маҳз дар ҳамин ду вазн аст ва ба ҳамин мусобиқаи ҷоми Осиё байни наврасон интиҳо меёбад. Ниёз Асматбеков, довар аз Тоҷикистон, ҷараёни рақобатро ҳакамӣ мекунад ки паҳлавонон аз Узбекистон рӯи гилем меоянд. Аниқтараш Асадбек Асадов алон рӯи экранҳои мост, дастҳоро гарм мекунад, бо дили гарм наздик мешавад бо умеди пирӯзӣ. Рақиби ӯ аз Узбекистон, ҳамватани ӯ Муҳаммадҷон Юсупов бо ҷудогии кабуд рӯи гилем аст. ҳаҷме ва оғоз мекунем. кашмакашиҳо дар баҳамои аввал аз камарбанд мавқеъ мегирад. Асадов по пеш гузошт, ба устои худ партов мешавад наздикӣ ба имтиёз. ҳаракат идома меёбад дар замин. На ҳамин қадар ва боз ҳам аз ҳолати росто маҳорат нишон медиҳанд. хуш, бозам мавқеъгирӣ ва инҷо Асматбеков шида нишон медиҳад барои ҳарду. ҳушманд гардиданд ва акнун дар идома боз ҳам ҳушёртар ва мушаххастар рақобат мекунад. боз ҳам гирифт аз камарбанд. акнун идома ҳаст. инҷо имтиёз ва зари нишон медиҳад Асматбеков. хуб, ба юко ҳам шабоҳат дошт. Асадов Муҳаммадҷон як қадам пеш гузошт барои муваффақият. хуб, Асадов Асадбек, Муҳаммадҷон Юсупов буд. Муҳаммадҷон Юсупов оло рақибнишин аст аз лиҳози имтиёз. боз як широи дигар барои ӯ ва боз ҳам ақибнишинтар мешавад дар ҷараёни ин рақобат. панҷа кашид пушти рақиб, мавқеъият ҳаст, танҳо бояд худро озод бисозад ва дигар бора мавқеъ бигирад. Асадбек Асадов таваккалкунон аз ин мавқеъият по пеш бурд, аз ҳаллуки лав корбарӣ кард ки
ҳаракаташ омад накард. муҳаммаҷон юсупов дар ҳоли омодабош буд ва акнун кӯшиш барои лад додани дастро мекунад ки фикр мекунам дифои асадбек асадов қавӣ аст. بیشتر از 1 دقیقه وقت باقی مانده است. این مهلت کافی است برای نه تنها برابر ساختن امتیاز بلکه از رقیب هم پیش گذاشتن. اشاره ها به یوسف است. ولی باز هم اسدبек асадов خود فعالی میکند و حرکت پیش می‌آورد برای موفقیت خود را استوارتر نمودن. дар гилеми дигар паҳлавонон аз қазоқистон ва ӯзбекистон барои нишони биринҷӣ омаданд. онҷо акнун фикр мекунам рақобат ҳам қариб интиҳои худро меёбад, чун аз сеякоми мушоҳида мешавад ва ин ҷо бошад имкон буд ки аз сеякоми яъне аниқтараш ҳолати кори дар замин дида шавад. зуд тобиш хӯрд асадов худро аз вазъият берун сохт ва барои наздики 1 дақиқаи дигар набард ҳоло метавонад идома биёбад. Хуб ҳаракат пеш овард. Хуб асадбек асадов худро дур месозад аз ҳамлаи рақиб ва албатта бояд ки ин ҷо шидо нишон дода шавад. акнун ҳоло вақт ки ҳаст набояд асадбек асадов ақибнишинӣ кунад. ҳадди ақал як мартиба ҳамла ки зидди ҳамла метавонад нуқта гузорад. ба ҳар сурат хуб аст вазъият. ҳоло юсупов ҳам як назар ба табло кард, вале онҷо дид ки вақт қариб ки ҷамъбаст шудааст ва афсӯс мехӯрад. нишони биринҷӣ насиби асадбек асадов, варзишгари ӯзбекистонӣ. паҳлавони ӯзбекистони дигар муҳаммаҷон юсупов мақоми панҷумро гирифт дар ин сабқатгоҳ. дар гилеми дигар ҳам нерӯсанҷӣ интиҳо ёфтааст. варзишгар аз қазоқистон онҷо бартари ҳунар нишон дод ва муваффақият насибаш гашт. турсинбек али аз қазоқистон нишони биринҷӣ мегирад дар вазни 90. асадбек асадов нишони биринҷии дигарро соҳиб мешавад дар ҳамин вазн. лаҳазоти такрорӣ аз ин набард. роза мухамедиянова довари дараҷаи байналмилалӣ аз қазоқистон рақобати ёдам аз паҳлавонони моро ҳакамӣ мекунад. ҷаҳонгир алимов бо ҷудогии сафед шитобон назди гилем меояд. рақиби ӯ ба мо нишон дода мешавад муҳаммаҷон мирзоев. ӯ низ ҷиддӣ аст. бо нигоҳи махсус ба рақиб ва бо ҳаракатҳои боваринок, қадамҳои устувор рӯи гилем шуд. финали тоҷикӣ
ду тан аз паҳлавонони мо андари майдони рақобат шуданд. ҷаҳонгир Алимов дар дидори аввал варзишгар аз Қазоқистонро шикаст дод, баъдан паҳлавони ӯзбекистониро дид, ки онро ҳам мувоҷеҳ ба бохт кард. ҳоло бошад дар финал мавқеъ гирифтааст. рақиби ӯ бошад аввал ӯзбекистониро дид ва боз варзишгари дигар аз кишвари ӯзбекистонро мувоҷеҳ ба бохт кард. финал акнун муқобили паҳлавони дигари мо, яъне Алимов барои Мирзоев. ҳаракати дигар Мирзоев акнун талош меварзад. ҷаҳонгир аз боло мавқеият меҷӯяд, корро идома медиҳад. тобиш мехӯрад ё не? устувор аст қапиш, аммо дифоъ кардааст Муҳаммаҷон Мирзоев. хуш, боз ҳам наздик гӯштин мегиранд ва ки аввалин шуда дарёфт мекунад ва дарёфт мекунад лаҳзаро. Алимов аз боло боз ҳам барои мавқеият талош меварзад. кор дар замин ин дафъа ҳам барояш хуб ранг намегирад. идома боз ҳам аз ҳолати рӯсто ва инҷо доварон машварат карданд ва инҷо шидо барои паҳлавони мо бо хилъати кабуд Муҳаммаҷон Мирзоев дода шуд. баъд аз ин шидо якбора ҳаракатро зиёд кард ва рақибро ба замин афтонид. аз хурдтарин наврасе ки ҳоло дар нишастҷойҳо нишаста ин рақобатҳоро тамошо мекунад, то бузургтарин пири рӯзгор дида ҳама ба тамошои рақобатҳо омаданд ва ба дастгирии паҳлавонон. каме кор хуб ҷараён нагирифт барои Алимов. ҳаракати аввал аз ҷониби ӯ буд, вале рақиб барвақттар зиракӣ кард ва фишор овард то ин ки рақиб ба мақсад нарасад дар ин ҳамлааш. қавӣ гирифтанд дар кумиката ва ҳоло акнун идомаи кор дар вазъияти партерӣ. на, ин дафъам кор дар замин он қадар хуб давом намеёбад. аз ҳолати росто бештар имкон доранд ки имтиёз ба даст биёранд ҳарду. дар рақобатҳои муқаддамотӣ ҳам аз ҳолатҳои росто, аз усулҳое ки аз ин ҳолат анҷом дода мешуд, онҳо муваффақ мешуданд бештар. дар финал акнун боз ҳам корашон танҳо дар ҳолати росто хубтар аст. ҳаракати навбатӣ аз
حالا که داخلا کار برد ولی اینجا دوستان عزیز اکنون امتیاز است و باز هم جریان میگیرد میرزویف برای اونه که رقابت رو از دست ندهد. خیلی تحمل کرد و بالاخره در چند ثانیه علیموف با گرفتن امتیاز دست یافت. جهانگیر علیموف نشانی طلا میگیرد. محمد جان میرزویف با گرفتن نشانی نقره دست یافت. همین اصول نقطه گذار شد با این نبرد. حلوب طریق سری کتف که این اصول رو عموما با کار نبرده بود جهانگیر و بالاخره پرتافت قوی نمود موفق شد. مراسمی جایزه سوپوری در وزن تا 81 کیلو میان 23 جودوچی اینجور نفر با گرفتن نشانها دست یافتند و حالا قدردانی می‌کردند با نشانها و مدال‌های به دست آورده شد. اکرم اکراموف سزای نشانی برنجی می‌گردد. راشید نعمتوف نشانی برنجی. نقره می‌گیرد ورزشکار از ازبکستان امیرخان صابیروف و این تهمتن این ورزشکار متین از کشور تاجیکستان پهلوانی شجاع ما سهراب جان کمالوف با گرفتن نشانی طلا دست یافت. واقعا در فینال وزن تا 81 کیلو حلاوت بردیم. خیلی زورآزمایی ارزنده و عبرت بخش نشان داد کمالوف. و با افتخار پیروزی سهراب جان کمالوف سرود ملی جمهوری تاجیکستان طنین انداز می شود. از جای خود برمیخیزیم و یک جایه زمزمه میکنیم. تشکر زیاد. اینک عکس‌های خاطره‌ای با ورزشگران. اکرم اکراموف، راشید نعمتوف برندگان نشانهای برنجی. امیرخان صابیروف نشان نقره. غالب وزن
غالیبی وزن سهراب جون کامالوف میانی 23 نفر این چور چهره به دست آوردن نشان ها And now, welcoming the international referee in the bronze medal, referee from Kazakhstan, Kenchezarov Kashkenova from Kazakhstan. In the W2, international referee from Uzbekistan, Mahmoudov Uzarbergena. از کشور ازبکستان جرایانی رقابت رو برای نشانی برنجی که دو تن از پهلوانان تاجیک در وزن جمعی 90 کیلو در این میدان رقابت میشوند حکمی میکند. در گلیم دیگر هم دو تن از پهلوانان ما برای نشانی برنجی مبارزه میبرند. رقابتی که ما پیگیری میکنیم در این گلیم مرکزی اسمر شریف و همزمان ورزشکار دیگری ما صفیالله حیاتوف رو برای رقابت به هم میارند. خوش دوار هر دو رو با مرکز میدان خوند. نبرد شروع می شود. به همایی اول اکنون باز هم برای موقعیت تلاش می‌ورزند. اسمر شریف حرکت رو آغاز کرد. خوب در میدان دیگر نیروسنجی برای نشانی برنجی انتها یافت و در اینجا هم رقابت نقطه نهایی خود را دریافت. اسمر شریف ظفر یافت. صفیالله حیاتوف در این سبقتگاه پنجم شد. خوب اسمر شریف نشانی برنجی و بیاید تکرار این حلوک رو ببینیم که چگونه خوب بود. اصول کمری این اصول های خیلی منقش از جانب پهلوانی تاجیکانه ورزشگرانی ماست. همزمان بیاید فینال رو میبینید. رقابت آخرین در سبقتگاه جام آسیا میانی نورسان دوباره از کویت حکمی میکند. دیداری ورزشکارمون عبدالرفیع شریف زاده و سنجربک ارگاشف رو. سنجربک قدم میزند سوی گلیم. در این لحظه ها تنها یک فکر در تفکر ورزشکاران دور میزند. فکری غالیبیت و عبدالرفیع شریف زاده با آهستگی قدم میزند. با باوری قدم میزند. اندر میدان رقابت میشود.
хуб остин барзад абдурофе эргашев ҳаракат дорад аз боло бигирад вале ин усули найрангомез аст на талош дорад ки аз боло бигирад хуб ҳоло кораш омад накард ҳарду ҳам шино мегиранд боз ҳам мушаххастар бояд усулҳо яъне мавқеиятҳо бигиранд барои анҷом додани усул намегузорад ҳоло абдурофе ки рақиб дар мақсадаш муваффақ бошад дар мавқеияташ кораш омад кунад акнун худи абдурофе бояд ҳаракат пешорад барои мавқеъгирӣ ва кӯшиши аввал аз ҷониби ӯ хост тамои наге ба кор бибарад яъне усул ки партофти ба воситаи худро ба миён меорад санҷарбек эргашев гирифт аз остин вале ба оҳистагӣ мавқеият қариб буд дарёфт кунад варзишгари мо абдурофе шарифзода дар набарди аввал паҳлавон аз ӯзбекистонро мувоҷеҳ ба шикаст кард баъдан варзишгар рамон асмар шариф ки ба гирифтани нишонии биринҷӣ навакак даст ёфт ӯро рӯ ба бохт овард дар нимфинал паҳлавони дигари мо рақиби ӯ буд вазиров ва акнун ба финал рафт хуб имтиёз барои варзишгари мо абдурофе шарифзода ҳаллуки лав ё ин ки ҳаллуки беронаи эргашев бекор карда шуд дар дифои абдурофе тариқи дифои ӯ ва ҳоло акнун худи шарифзода абдурофе барои боз ҳам як имтиёзи дигар кӯшиш ба харҷ медиҳад партоф ба воситаи худ ҳамин усулро зиёд ба кор бурд дар набарди дуюмаш ва муваффақ ҳам шуд дар ҳамин усул на танҳо дар набарди дуюмаш балки дар дигар рақобатҳо ҳам мушоҳида кардем ки ба ҳамин тарз бештар кор мебурд хеле вақти кам мондааст ва масъулияти гароне бар дӯши шарифзода аст ин лаҳзаҳо бояд чуноне мубориза бибарад ки имтиёз боқӣ бимонад
сонияҳои ба шумор боқӣ мемонанд ва наздик мешавад барои нишони тилло варзишгари мо ва ҳамин лаҳзаҳо мо аз бурди абдурафе шарифзода мегӯем. истиқбол аз бурд мекунад ва таби ҳамагиро болида месозад. боз як нишони тиллои дигар ба хазинаи дастовардҳои мунтахаби мо аз ин сабқатгоҳ ворид шуд. سه مدالی تیلوی دیگر رو برای امروز با شما شادباش میگم دوستان عزیز. دیروز 3 مدالی تیلو، امروز 3 مدالی تیلو، 6 مدالی تیلو پهلوانان نورسی ما با دست آوردند. مراسم جایزه سپاری در وزن تا 90 کیلو همین حالا شروع می شود و بعداً پهلوانان وزن گران داشته هم قدردانی می گردند. از رقابت ها گفتیم، از مراسم های باقی مانده جایزه سپاری می گویم و گزارش خش رو با انتها می رسانیم. رمزی شامیرов اول درجه بین‌المللی جایزه ها را تقدیم می سازد. اسدبек اسадов از ازبکستان برنجی گرفت. علی турсинбек از قزاقستان برنجی دیگر را نصیب شد. خوب، محمد جان میرزویف با گرفتن مدالی نقره دست یافت. جهانگیر علیمов باشد سزاوار مدال طلا، عنوان قهرمانی مسابقه در وزن تا 90 کیلو. ظریف نظریев سردار доварони тоҷикистон гулдастаҳоро тақдим месозад, табрик мегӯяд варзишгарҳо ва ифтихори бурди варзишгари мо ҷаҳонгир алимов бале суруди милли таъйиндоз мешавад. عکس‌های خطیروی گرفته میشه در وزن
تا 90 کیلو هم و همین طریق باز یک نشان کیلو دیگر به خزینه دستاورد منتخب ما وارد شد. حاضرین و مهمانان گرامی، می‌بینم توجه بکنید و مراسم جایزه‌سپاری در وزن جمعی 90 کیلوگرم میانی مردم. مراسم جایزه‌سپاری وزن آخر یعنی جمعی 90 کیلو هم آغاز بشود. комрошои устопириён ду карата қаҳрамони осиё иштирокчии бозиҳои олимпӣ варзишгаронро қадрдонӣ мекунад. ва эргашев санҷарбек нишони нуқра мегирад. абдурофеъ шарифзод нишони тиллои вазни ҷамъи 90 килоро ба даст овард. بار دیگر سرود ملی تاجیکستان تعیین انداز می شود. تشکر زیاد. مبارک میگویم باز یک نشانی طلای دیگر رو که در وزن جمعی 90 کیلو هم این دستاورد مال ورزشکارانی ما. انیخترش عبدالرفیع شریفزاده این نتیجه رو نایل شد. دوستانی عزیز، گزارشی مستقیم ما بود از جریان برگزاری رقابت‌های جام آسیا مرحله فینالی. با شما خیر و خوش می‌کنیم. نکرو ستارов بودم با جمع همکاران تکنیکی هم که این رقابت‌ها رو با شما دوستانی عزیز یک جا تماشا کردیم. مبارک میگویم پهلوانان اصلی میهن رو که با گرفتن نشان‌های طلا امروز دست یافتند. فردا باز وا می‌خوریم. گزارش‌های مستقیم تلویزیون ورزش ادامه می‌یابد از جریان برگزاری این سبقتگاه.